Ку акай Алишер гап за ягон ха, даҳаном хаф кард ака. Бачаёча, айма пони эфир мурда, занг задам ки дигар набардоштӣ. Хоб, нигоҳ кунем, бачаёча. Қариб 500 нафар о шертон бинам, бачаёча. Ами акара бидроем, гуфти гапо, дастгирӣ кунем. Али шиф ноутбук нуқта тиҷе. Бачаёча, бидроем, дастгирӣ кунем, дастқайд бозӣ рафтеса, гапу чап рафтеса, родной. Ина хеле гуфти гапо сайт хеле бигишдаге, родной. Ози ман ами акара сайтша закрепить мекунам ҳамҷа, родной. Гап хабар мекунам. Бидроен, э, ана гап хабар пеша, бачаёча. Ака Алишер? О, ина. Ку гап за, бача? Короче, нигоҳ кунем, бачаёча, ҳамада салом алейкум. Да инстаграми али ноутбук точка tg гап чап мешава. Ба наздикӣ байни подписчико мо сум тақсим мекунем. Фақат чӣ кор кардан дар кора? Дар эфири ки кай ки эфири ма сар мешава, байни маву ё ки ма хидм тоқа мақсад бидроен, эфири мада участвовать кунен, соҳиби сум бошен. Чӣ кор кардан дар кора? Условия простое: медроен, просто дар видеои ма лайк мемонен, эфири ма да иштирок мекунед. Ма ягон рақам пақам ҳамихел мегирам, 1 то 10-ра байни шумо намехел меқапам дастма, рақами чанд мегум, рақами 3 боша ё 4 боша, хел точно гуфтиш, меброрам 100 сомон дар карта, сразу нахали роҳиш мекунам, мерава. Бачаҳо, ҳозир нами сайти мада ина закрепление шидагия, бидроен, подписаться кунен. Инами шахсият маям. Хоб, али ноутбук точка tg мақсад, бачаҳо, ҳама каса бидроен. Закрепление кардӣ, бачаҳо? Закрепление накарда или? Охи наёфтесам, бинависам, салом бинавис. Боз бе, ман тақсими сум менависам. Худат бинавис, ака, дута сайта бинавис, салом бинавис, иҷа закрепить мекунам, ака. Бази, бази, бачаҳо, амина. Бачаҳо, ина чӣ таре ки дидесен, гап хабар рафтесай. Гап хабар хеле айдис натен, гуфти гапу. Бидроен, чиз кунен, гап хабар кунен, хеле гапу чап биги, родной. Айно чизе ки мефаҳмам, айном шаҳрумак бирен гап занед, айнами ака бугӯнем. Хеле ма подписаться кардам, лайк мондам, комментария кардам, да эфир меғалти, родной. Ку агар подписаться карда бошӣ, лайк монда бошӣ, комментария карда бошӣ, поделиться карда бошӣ, гап хабар гӯё ки дига пул дади сихта, родной. Ака Алишер, я савол, ака. Лабай. Я подписаться, я лайк, я комментария, анхе бигем, комментария, поделиться, ҳамаша кна, чанд сумш мети, ҳамаша кна агар. Бачаҳо, ча, нигоҳ кунед, як варианти дигар. Вақте ки ман сторис дум да менависам ки ай подписаться, ай лайк, ай мақсад, ай ҳамаш да розыгрыш сум мемонам. Ами ҳолат да сари ҳар якташда уҷада мебинем да мақсад 100 сомонияй, 50 сомонияй мондан мегирем. Агар ай комментария, ай подписаться, ма ай комментария, ай лайк, ай сторис агар ки сум задӣ, представь ки 300 сомон мебри, сразу 300 сомон карта дароӣ мекунем. Иҷа бо даже доказательствош ҳастай, мо чӣ хел подписчикора сум партуфтагием. Озина ма ай профил метавонам ки биком, биём, историёра нишон битам, чӣ хел ма подписчикора сум додагиям. Хоб, бачаҳо, ча, ҳозир ма чотай хеле дидесам, систӣ кардесен. Ҳама каса бидроен али ноутбук точка tg да закрепление ҳозир бикунаш. Бачаҳо, ча, ина ма чанд тароӣ мекунам, бидроян, подписаться кунам, ҳозир бе меброяд. Бародарой, гуфтаистен ки чӣ ба ту рафтӣ магазини касуну бурука гап хабар кардӣ. Бародаро, якимш ки мара ака Шаҳрумак иҷоза додагиай, ними лабой ҷора реклама мекунем. Касе ки нашоти реклама гап хабар карда, не дар личка бинаса, қатиш гап мезанам. Бародаро, як зан намедонен, як чиз намекунем, пешаки адили хитон ҳар гапа назанен. Акай Шаҳрумак иҷоза додагиай, мерам лабой хиша реклама мекунам. Касе ки нашоти реклама дар байни ҳамин 310 нафар нигоҳ дора, дар личка бинаса, қатиш чақчақ мекунам. Бародаро, чизеро намедонен, гуфти гапо, ай пушти экран миминги зиёдтӣ накунен. Так, бачаҳо, чаро ман ёфтам, нигоҳ кунем, бачаҳо, ча, ҳозир чӣ хел ман сумора партуфтагиам. Ина дидена, ина карта, ина сайташ, ина нависагио. Раҳмат, гузашт, 100% рост буда. Ина нигоҳ кунем, бачаҳо, ча, раҳмат, гузашт, 100% рост буда. Ина чекш, бачаҳо, ча, дидесен. Ҳама каса бидурен гап чап мақсад Инстаграми чиста тақсими сумай розыгрыш мебаре. Ҳози ина нигоҳ кунед, инам додарак закрепление кардагиай али ноутбук точка tg. Ҳама каса бидурен дастгирӣ кунед, ҳози лайк шапа кунед. Ма пага байни шумо тақсими сум мекунам. Тақсими сум. Агар ки ҳози хоҳед бинависед ки ҳози мехоҳем, ман ҳози мекунам мақсад, не ки ба як шарт. Ҳози медроен мақсад подписаться мекунед, лайк мемонед, лайк шапак мекунед. Ман айҷа мебинам ки мақсад видеои ма чӣ хел лайк гирифтеста, ман тақсими сума ҳози сар мекунам, проблема нест бачаёча. Нигоҳ кунед бачаёча чӣ хел мекунам. Ба як шарт ҳози ҳама каса на шаҳрумак ҳози эфирша мекушам, ман эфир ма гирён мекунам, шаҳрумак мада соединиться мекуна, баъд ман аямуҷа мебинам ку шумо чӣ хел результат метед. Ман сар мекунам 500 сомона ҳозира шуда якумбора 500 сомона байни шумо ман разыграть мекунам. Оз акаҷон худат эфир сар метӣ, ман эфира бикушам. Оз ман эфира сар метам, ту бидро пересоединиться ки хеле результат сис рафтеса бачаёча надромадесан чота. Ова одамо ту надромеса. Подписчикои ма гуфти гапо шери нара шер шумо бинам нара нар. Гап то надорам бачаё ча беҳтарин одамем бахто ҳама дӯст медорам. Бачаё ча нигоҳ кунед, легком случай хеле аккурат паккурат накунед ки бибинем ки мақсад аккурат мекунӣ, сума бириди сума намепартоем, наказание мешавад чиста барои касоне ки аккурат чапак мекунанд. Бахилӣ накунед бачаё ча, тоҷики хита мусулмони хита ҳеҷ вақт аккурат накун. Та э бачаё ча, э шаҳрумак бидро, ҳозир ман эфир ма сар мекунам, бидро ман тура сразу чӣ кунам, добавить мекунам, хорошо? Ҳозир бачаё ча, короче говоря, дар сайти ҳами акада ҳозир ма эфир ма мекушам, дар сайти ӯ ака медирем, гапи хабара дар ӯ сайт мекунем. Он ҳозир 500 сума варақ мезанад, тайёр мекунад, касе ки медура подписаться, лайк, комментария, поделиться мекунад. Бачаё ча, шанс айдас натем, бидурем ки шаҳрумак рафт. Зиндаву сарбаланд боше, пешравитон намехоҳам. Бачаё ча дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пешравии мо, зиндаву сарбаланд боше. Нигоҳ ки бачаё ча омада кругаку, як круг то мехӯраку, амура биҷиқ сразу добавить мешавад. О, ана и бачаё омад ной гап хабар са. Ау гап хабар са шуд родной. Ку бисмиллоҳир сараш родной. Бачаё ча, короче инаи додара қатима касе ки подписчики ма ҳай мехоҳем ки ҳозир хеле чутал сум кор кунед, ина прикрепить кагим бидурен ида подписаться кунем, барои ки додара қатима часто худо хоҳа иншоалло медурам эфир мекунам, сум тақсим мекунам. Читаре ки ами акам гуфтаистай, бидурен сайт шуда хеле бидурен гап хабар рафтестай родной. Шанса айдис натем гуфтесам. Айнуми шармак хвалинги бирен гап занен, компютерои фурӯшӣ дора родной. Бо хеле гапи хабар дора, касе ки подписаться кагай, лайк мондагай, комментария кагай, поделиться кагай, бо история каги боша ку оҳ бо тиллоӣ мешава родной. Компютер арзон хо киса подарка мегира мерава родной. Ина гуфти гапо ами акара як дастгириш мекунем, як гапи хабарш мекунем родной. Штавре ки ваъда додем, қатъи ами ака гапи хабар мекунем. Ака ҷон насиб боша, ман шаҳр гуфти гапо пеш ака магазинаш меравам, компютерош ака пхамон нишонтон метам родной. Ку газ ака ҷон ака худат. Нигоҳ кунед, гӯш кунед бачаҳо ча, ҳозир нигоҳ кунед эфира поделиться кунед, мошина хоҳем ки ҳозир ман тақсими сума сар кунам, мошина поделиться кунед, мошина нигоҳ кунед, бидроен подписчикои май ки ҳозир ҳаминҷа ҳастен, дар ин додарак подписаться кунед, подписчикои шаҳромаки Америка бидроя дама подписаться куна, видеои мара лайк мона, видеои лайк мона, ман ҳозир байни шумо 500 сомона мебронам, тақсим мекунам. Ай лайк ҳам интихоб мекунем, ай чи ҳам интихоб мекунем, ай чи сторис, ай ҳамаш ҳаракат мекунем, ай эфир ҳозир ай лайк ё ки ай эфир мекунем. Короче бачаёча ҳозир бидроен ку я результат нишон тен, на ман нигоҳ кардистам ку бидроен инамира ман бинам ку чанд қад лайк мегира инами инстаграми ма, инамиҷа подписчико ма, инамиҷа подписчико ма Ку ҳози бидроен, ку ма бинам, ку ягон результат боша, ина ма сарш кунам, бачаюча. Шои ма бибинам, ки шумо дурӯғ намекунем. Мақсад на лайки на омадаги, на 71-та лайк омад, 96-та подписчик омадак. Давай, бачаюча, хеле мощный ку нишон битен, ку ма бинам, ку ин видео чанд қа лайк мегира. Ина ма нигоҳ дорам. Шаҳромаки ховалинги шанс ҳадис натем, бидроен, намоне нами акара. Биҷиқем, биҷиқем, лайк, комментария бисёр кунем. Ба Худо қасам, суми тоде панҷ чанд хоток меша, як хоток 5 сума, 6 сума, я рада 100 сума хеле мегири. Гап хабар кар, любой ҷо гуфти гапо гап хабар мекунӣ, мегарди дар 2 рӯз. Короче, гӯш кунем, бачаҳои ча, гӯш кунем, ҳама каса ҳози бидроен, подписаться кунем. Подписчикои ма даи подписаться кунам. Хоб, ма овоз хима, бачаҳои ча, видеофайша навидистам, чи ба садо додесай чота. Бародаро, неми шаҳрмаки ховалингира ку 100 сум те 3 рӯз мехӯраш, гуфти гапо. Ӯ бо ака шумо дар шаҳр чанд қа мехӯренеш? Мен хеле, гуфти гапо, майда майда чаритсаш мекунам, родной. Короче, нигоҳ кунем. Бидроен, ами акара чӣ кунен, дастгирӣ кунен. Оли насиб боша, бо як гап хабари дига баъди акасай. Ку, акаҷон, гап задам, ами гапта бахшиш, дамобай гап. Ози, бача, як минут наоз, ман мегум, як минут. Ман амира закрепить кард метавонам, на метонистам ина. Э, блин, ай ту гум шид. Ман вақти як каса фақат закрепление карда метонистам, бачаюча. Та чӣ ки, бачаюча, бо дига бинавис. Лабай, лабай, лабай. Мегум, чӣ хеле актив пактив шоза рафтеса, омадеса, подписчик, лайк, комментария. Ози, бачаюча, ози ман нигоҳ кардесам, мақсад гап чап шона айҷа ма чота систӣ кардесам, ганда систӣ кардесам ва фирм ки сумкоркунишон намефора. Охай, хай, мешавад, такси ме нормально. Бачаюча, али ноутбук точка тж эфирошда гап чап мекуна. Ин амира аёто наброра, ина номером ҳамаш ҳастай, ватсап, ватсапо инами даруни канали ватсапм дамоли разыграть мекунем. Иҷода сами быстрый ответай медроен, обуна мешен. Ина номером, ягон ҷои дурӯғ неста. И додарақати ма просто так эфир да буромадагӣ нестам, просто так не, реально сум разыграть мекунем. Ҳози ҳама каса бидроен, лайк шапак кунен, видеои мара нахеле поделиться кунен, ку ма бибинем результати зурай реально. Ина ма айҷа нигоҳ кардестам, ма бигирим, сума тақсим кунем, проблема неста ро. Намаша, ки ман хеле кунам, мара нагун сумбути дами эфир. Проблема нест. 3 рӯз мехӯрам уштатсма марда. Э, бачаюча, ту просто ҳози эфир биброй ку, ҳози эфир биброй ку, сразу найхели ҳар як тай уҷа найхели навистеста уҷа да матра вообще намебино. Барои ту эфир да бестак, найхели чиста мотивация бите, проблема неста, бачаюча. Чиста фақат мотивация бачаҳоро, мақсад ҳамара фаҳмоншон. Бачаюча, мурумтона ҳози ҳар ди мо як гап мегӯем, ҳамин гапи моро бигирен. Ма гаптон надорам. Ҳози 274 касай эфирда, ҳама каса бидурен эфира роуна роуна, медонӣ, як минут фақат поделиться кунен. Гап за, бачаюча. Рост мега, бародаро, подписчикои ма, дар ҷуротон, дар рафиқотон поделиться кунед, то он бидурен, гап хабари шаҳрнома ка бишнаван, родной. Бидроен, ин ҳамин гуфти ака, ки закрепить кардем ма сайти якара. Намонем, бачаёча, шанс ай даст натем, ки афсуси шанс, шанси ҳақиқӣ ай компютер фурӯша наст. Ина гап хабаркунака наст, ай родной, гап хабартон кеста. Э, родной, ман ба ҷои шумо мебудам, ҳозир хеле комментария нестам, ки о хеле аловак аловакш мегам ку, чӣ мегам, хеле рӯй мекам сад гап хабар. Бачаёча, касоне ки хабар надора, али ноутбук точка тж реально ҷои дурӯғ нестай. Уже где-то 15 000 сомонам бигем шидагиай. Ман намехостум бугум, ростша, 15 000 сомон, дута ноутбук, дута компютер намхели 100% намхели байни подписчико тақсим кардагием. Бидроед, ҳатман мада подписаться кунед. Ами али ноутбук тиҷи эфирш буромад, тақсими сум нависта мешавад. Сразу эфир да бидроед, айн эфир ча, илтимос, занг назанед. Бидроен, сразу гапи чап мешавад. Инами додарак да ҳози бидроен. Ин ҳами додаракам бидурен видеоша баъд лайк шапа кунен, исусу дастгириш кунен, охи подписчикои ман бидурен подписаться кунен, ки як гапа шумо нагирифтесен, ман шуморо дидесем, ҳозир ба ман нигоҳ кун. Э бача, инами ту. Чӣ тавре ки ами мо акай Алишера, подписчикои мо акай Алишера дастгирӣ кестан, подписчикои акай Алишер шумо ҳам моро дастгирӣ кунен, а бача, мо ҳам одамем родной. Конечно, роднойо, бачаё, ча гайсакои ма бидроен, хеле гапу чапш кине. Ма оз дидесам, чота эфира шумо поделиться накардесен, намеравӣ. Э, ту чӣ мара нигоҳ дорӣ? Бидро, тез поделиться ки эфира. Ин хеле боло самолётака биду ираби бо нигоҳ карда шта, э, бидро поделиться ш ка, ма тара дидеста. Давай, бачаё, ча ҳама касан хеле гапу чап мекунем. Хоб, бародаро, короче, инами одамое ки тамошо дорем, бигирен, запись экран накунем, гуфти гапо. Медонам ки хай аксариятат кардестен, бигирен, дар сайтотон публикация кунен, гап хабар монен, бигирен ки ам хели Али Шифт ноутбук нуқта тиҷе гап хабар кардеса, родной. Бачаё, чанд бугу гапу чапа. Ина гуфта ки 15 000 сум ноутбук, ин хели гап хабар, родной. Ма мебудам, айдис намедодам. Ҳозир, бачаё, ча я минут. Так. Ҳозир як момент, ман амира закрепление кунам. Короче, гӯш кунем, бачаё, ча шумо бисёр хеле шаҳромака мегӯем ки мақсад як ба як мезанем, қатъи исус тема кардастем ку и додараголи имрӯзсога душанбе биёя ку, ман худам залш мебарам. Чистан хеле хеле ки видеои мара мебинем, бокс мокс исус задестам ку, гурӯшара пачап кардестам. О, нигоҳ кунем ки додарака гап чап хеле мощниш мекунем. Вақте ки баъд нахели як ба як тон бировардем ку, причапка мричапка исус, баъд задни натен, рафтанем, то охира мерем, фаҳмидесен, бачаё? Задни мира отказ накунед, короче говоря, родной, бачаё, ча кадомет заданӣ, мо гуфти гапо ҳамин ака хати мерем, гап хабар мекунем, залаш дам медирем, машқ мекунем. Э, бачаё, ча просто оли ё ку гурӯшазании мара даги нестан, оз бестак ма бимонум, бибинам. Ина ин видео да лайк монем ки разыграть чӣ мекунем, нигоҳ кунем, бачаё, ча оз бестак як минут. Родной. Дидесене, бачаё, ча дидесене, чистан хеле уровни спортсменский худам дорам, хеле гурӯшача мезанам ку, хеле мощниш мекунам, маззатона мегрезона. Як ба як предлагать накунен, оли ҳаматона таз мекунен. Оли ибрачка биёя, гап за, бачаё, ча гап за, охите уверена гап за, любой таша мешиканем. Охи, акаҷон, гап заса, гуфтум дар онлайн гап надорам, бахшиша. Кадомет заданӣ, гуфти гапо, ман вызови любой та қабул мекунам. Ман бо барои ҳама одамое ки пишти экран винвинги зиёдтӣ мекунанд, чиз мекунанд, ман барои ҳама инҳоро мондам, история кардам ки ҳама дар очрат бесе, родной. Хеле ранги хитон 300, 400 одам вызов додеса, ман қатъи любой та мезанам, нагуфтесам ки намезанам, ман отказ мекунам, итари утари. Бачаё, ча короче говоря, ки гап хабар рафтета дар сайти Али Шифт ноутбук нуқта тиҷез, айдис натем, 500 сумози тайёрай, бидроем, бикафонен актива ки иҷа дута актив рафтеса, шаҳромак дута шифт, Америка дута а ахирш ҳафт, Али Шифт ноутбук нуқта тиҷе. Бачаё, ча бидроен, активора бикафонен ки дами ахир омадагиай, 500 сумай хеле мегири, бачаҷон, мерай, гап хабар мекунӣ, қатъи русо марсо гапо мезанӣ, мегари. Бачаё, ча ҳози вақте ки тақсими сум мешава ку, тақсими сум мешава, нигоҳ ку, бачаё, ча як момент да ту меброй, фаҳмидӣ, доб доб навистан мегирӣ, ами хел ту омадӣ, да болот меҷиқим, мардак гори, агар омада, хай, номерои дисита медонам, номерота медонам, номеро да дори карта, сразу 100 сомон ту дамроӣ мекунам, фарқ надора, бачаё, ча серьёзно, ами кадоми эфир да ғалти, тамом, проблема нест. Ин додарак сухан кард ку, фақат вақти бачаё, ча эфир буромад ку, шумо наброен. Э, бачаё, ча гӯш кун, ами шаҳрома ки Америка қати худиш хеле кунем, связаться кунем, мақсад алоқа да бубра, гап чап кунем ҳамон каса. Оле мекунем, акаҷоно, гап хабара чӣ кунем, иншоалло, ҳамашай пешай ака Алишер. Гап нест, бачаҳо. Нигоҳ кунед, ҳози вообще систай. Нигоҳ кунед. Всего лишь медонед чанд та лайк омадагия? Нигоҳ кунед. 596 дона, и худаш нав 30 дона, 40 дона лайк гирифт, бачаҳо. Ча систии бад кардастем? Кохи кучитон мақсад. Ку гапи ку қазуриётон бидроине бахто 100 сум зарар каргай баъзета. Баъзеш ҳозир мефорад, ки ман сум кор кунам, чиз кунам, гап хабар кестай. Баъзеш дар гӯши меҳнаткунӣ намефурад. Мекунам, ки и бозӣ фейка, и дурӯға мега, наметавон. Э И додарак часпидак ба фиро. Боз бо айсар да бави чи фейк нест, айсар туиза. Ао, чистай нави бозӣ, ака, дурустай, ростай. Гуфти гапо гап хабар кардестай. Ин або баъзеш навиштае, ки Али Шифт ноутбук нуқта тиҷе ба пеш. Гапат надорам, бачаё, ча миннатдор, зинда бошӣ. О, ё аму чия, подписчикои май, ман сумшон парфтагия, мара мешиносанд. Фаҳмиди, бачаё, ча? Медонанд, ки ман реально сум разыграть мекунам, шояд ки подписчикои ту бовар намекунанд. Нигоҳ кунед. Бародаро, ховаро. Подписчикои ман бовар кунед, чиста ки ман яка да бовар кунам, шумо намида бовар кунед. Нигоҳ кунед, бародаро, ховаро, ако, ҳама каса, ҳама каса ҳозир медроен, подписаться мекунед али ноутбук точка тиҷи да. Нужный результат ҳозир нишон те ва байни шумо сар мекунам тақсими сума ай прямой эфир. Нигоҳ кунед, бачаҳо, ҳозир ман обновить мекунам, мебинам, ки мақсад чанд кашидагиай. Ина нигоҳ кунед, ина ай камтараки дига гирифт. Ина мира лайк ша ҳозир, агар ки 1000 та лайк бигира, инами ҳозир чо 340, сесаду чанд қа мешавад? 394, 394 та лайк. Инами видеои ман ҳозир намихел ҳар як чи намихел ҳазортаи бишавад, ман сразу тақсими сума сар мекунам. Як, се, чора то панҷай, даҳай бинавис. Ман байни ниёзи а як то панҷа додарак бикунем ё ки а як то даҳра барои угадать кардан? Ҳақ надор, акаҷон, а як то панҷ акниш бо хубтар мешава, рақами камай. Оҳо, барое ки а як то даҳра кунем, эфир слишком дум ба дарози бад мешавад. Так, бачаҳо, ча Агар ҳамиҷа боши, биги як гап хабар кӯйра мария мардум дар шиносоӣ ки. Видеои мара мошина поделиться кунед, эфири ма да ҳама вақт, бачаҳо, ча мурумтона иштирок кунед, барои фоидаи шумо, ягон дурӯғ неста. Ма даже иҷада чекора нишон додам, бисёр нав дуромада боше, намедонед. Не ки кадоме ки мара мешиноса, кадоме ки мара мешиноса, бачаҳо, ча нами комментарияда бинависед, ки ҳо, ами яка рост мега, разыграть мекунад, чтобы амиё бовар кунанд. Бачаҳо, ча вақтҳои шидагиай соҳиби ноутбукҳои 2-3 ҳазор сомона шидаи подписчикои ма нами августа. Инаи бачаё, ча видеоша, инаи бачаё, чара ман мешиносам, инаи очки дораку, ина подписчики ма, ман бисёри подписчико ма уже мешиносам. Так, бачаё, ча касоне ки медонед, мара мешиносем, бинависен амҷада, ки действительно рост бозии ма сум тақсим мекунам. Суҳбат чанд шуд? Хоб, и медонӣ, фақат бачаҳои ча тура ози интересоваться кардистан, тура навистестан. Чӣ мегӯян иш? Ку? Не додараки май, не додарам. Зинда бошӣ, пешравита мехоҳам. Тамом, тамом, зинда бошӣ, бачаё, ча Алиму шиф ҳафт шиф. Зинда бошӣ, бачаё, ча гапат надорам, миннатдор ай худат, зинда бошӣ. Камаро ба пеш. Нигоҳ кунед, ҳозир касоне ки ҳозир навистесай, ки ина ростай навистесай, десен, нигоҳ кун, ҳозир эфир сар мешава, кадомид агар ки лайк мондагӣ набошен, фаҳмидесен, ман мебинам, мақсад хуш набошен лайкда, сума айдаст метиҳен, баъд пушаймон мешен. Ина ҳозир тақсими суми қапас сар мешава, бачаюча. Ина нигоҳ ки чӣ гуфтеста. Надорад, то метонед шанс айдис натен. Гап заку, акалҷи. Ина нигоҳ кун, мега 100% рост мега, рост мега, I like мон. Дидеси, не, на, ҳама нависеса. Подписчикои ма ё подписчикои ма ма сум тақсим кардагиём. Касоне ки ба пеш зинда бошӣ, бачаи оча родной. Так, бачаи оча, ҳама каса бидроин ози канали Ali Notebook.tg ра, инеми канала видеоша лайк шапак кунед, подписаться кунед, эфири мада ҳама вақт иштирок кунед. Инемияй, инемияй, инемиҷа номерои телефону мондагия. Касоне ки интерес ния ки ноутбук бихара, ина дар главный страницам номером мондагия. Алиф, ҳумо, қати рассрочка ҳамаша дорем. Бачаҳои ча мирмтона бидурен, обращаться кунед. Мехоҳем ки тез ответ гирем, дар Инстаграм нанависем ки мара слишком бисёр менависанд. Уҷа ман наметавонам шуморо ёфта. Лучше прямой зангм бизанен ё ки дар ватсапм бидуроен. Инами ватсап да бидуроен, инамиҷа да мара меёвен, сами быстрый ответ ҳамиҷа мегирем. Фаҳмидеса? Инами номером ватсап дора, иҷа канал панал ҳамаш ҳаст, бачаҳои. Хоб, подписчикое ки аз тарафи май, о, подписчикое ки аз тарафи май бидуроен, камкам нами додарака лайк шапак кунен, ҳисси ҳуси дастгириш кунен. Чиста и сухани май барои нами додарак мехоҳам ки дастгириш кунен, хурсанд бошам, ҳама вақт пешравӣ бошад дар инстаграмаш. Нафари одамои мощный мощный магазинои чёткий чёткий файродиш кунанд, магазиношонро мақсад реклама кунанд. Хоб, касоне ки мехоҳад ки ҳами додарак дар реклама бикуна, ин ҳами додарак уже ҳамаи сайт пайт шумодагия. Ин ҳами сайти ки ҳози қати ма гап задесай, биё ма закреплениш кунам, фейк нестай, сайти настоящий. Метавонем ки живой намунҷа навистагия ку, живой зангш бизанен. Ман якум бовар накам, фикр кардам ки фейкай. Метавонем ки живой зангш бизанен, бибиненш, баъд мақсад договор кунен. Нашод реклама кардан, инами додаракам реклама пеклама гап чап кардесай, просмотрош 250, 270 ҳазорай, мақсад тенҷи бадай рекламаош гап надорам. Ҳозир ҳама каса, бачаҳои чап, мирмтона, мирмтона, ҳама каса бидроен, лайк монен. Мага бачаи ча, мага бачаи ча, матра инҷа ман я шогирд дорам, мара бисёр нависта. Бачаи ча, матра гуфтам ки мақсад дар бари ма бест, ту дар бари ма наисоӣ, дили мара ранҷондӣ. Матра шогирдӣ чёткаи хеле тайёр кардам, мақсад камтар айдами суми пул зиндагии сусиши хайр рафтӣ. Барои бачаи ча, иҷа ту дар ҷо нестай, ман добавить карда наметавонам тура. Э, акаҷон, акалше. Лабай, лабай, лабай. Мебахши, адресои магазин та, ҷову макон та куҷоай, куҷо нестай, ку бугӯ. Нигоҳ кунем, бачаҳои ча, поли ҳамаш шурӯъ навистагиай. Номи сайтам Ali Notebook точка tg, номером 93 380 77 72. Ина адресам: Душанбе, Садбарг, даруни Садбарг, ҳафтум кабинет. Нигоҳ кунем, бачаҳои ча, торговый центр Садбарг, Душанбе, торговый центр Садбарг, ҳафтум кабинет. Бачаҳои ча, зангм бизанен любой время, рӯзонада, ё ки ватсап да бинависен, ё ки биёен ай пеш, айнуми шаҳрома гап занед, сразу скидкаи мощнитон мекунед. Фаҳмидесен, бачаҳои ча? Акоо, бародаро, ҳамада салом алейкум. Худованд ҳама вақт нигаҳбон боша, ҳама вақт дар зиндагитон баракатта. Бидроен, бародарҷонои ма, я мощный поддержка кунен одамое ки камтар калонай, камтар агар яке гапҳое ки пасту баланд задагӣ бошем, узри зиёд. Ҳама каса, бачаҳои ча, акоо, бародарои ма, ховарако, додарако, бидроен ҳозир подписаться кунен. Мақсад ҳеҷ чи не, ҳозир ноутбук дар кортон набоша, акоо да обращаться мекунам, апо да обращаться мекунам, барои фарзандотон, барои дӯстотон, барои худтон, барои язык программирования, архитектурный, автокад, архикад, домашний компьютер, любой хелша дорем, сифатҳои чёткий қатия. Бидроен подписаться кунем, бачаҳои ча. Лабай. Ки бозиё хеле Free Fire, PUBG, хеле чизи чораку дар кӯдако важн шидагай. Кӯдако зи компютер қати Counter Strike мекунанд. Оҳо. Агар пурсам, бародаро, кадомета ки хафа карда бошам, бахшиш мепурсам. Ягон тата ягон гапи безеб гуфта бошам, бахшиш, узри зиёд. Ватани ҳамин гапе ки безеб гуфта бошам, агар нагуфта бошам, як бор ҳама каса менависем ки шаҳрома ки ховалингӣ ба пеш, ҳами акаи мара дастгирӣ мекардем. Акаҷон, зинда бошӣ. Гап нест, бача ча. Нигоҳ кун, ҳамин додарак нашуд, пабҷи мабҷи гап зада. Ина ман як ду ис мекунам, нигоҳ кунед. Ма дар Инстаграм уже парстагиам. Нигоҳ кунед бачаҳо. Дидани ман худам бозӣ кардастам бачаҳо. Ана хеле родной. Нигоҳ кунед бачаҳо. Ина родной гап хабар дар компютер ана хеле диде родной. Ман наметавонам. Ман наметавонам. Короче, гӯш кунед бачаҳо, агар ки шумо форатон ай хеле автоматчиҳои най хеле дорен, нигоҳ кунед бачаҳо. Автоматически мепарона, нигоҳ кунед чӣ хеле ай бачаҳо. Чисто магазини худам дай, биёем бигиред. Сари якта шарумак ховалингида рой мекунӣ, шарумак история мекуна, гап хабар мекуна ки то мардум бинака. Ака Алишер. Лабай бачаҳо, дидиш чӣ хелия? О, мегум ози дар магазин аму хеле пистолет дорӣ ака? Дорам бачаҳо, нигоҳ ки иша нигоҳ ки, иша нигоҳ ки. Далечка чақ-чақ мекунӣ радо. О, наре ираби. Ози бачаҳо бин камтар. Ғарм ба пеш бачаҳо ча. Хизр Абду. Ғарм ба пеш. Бо гиҷора бугум радно. Ираби бачаҳо биниш чӣ хелияй ования. Исор Каканович ба пеш бачаҳо зинда боши радной. Насиб бошад ду рӯз пас миём, ду рӯз пас. Чӣ? Бачаҳо, короче, агар ки ту омадӣ, я автоматчаша агар ки желанкат боша, дар дастат метун, гап чап мекунӣ, автоматически мепарона, най хеле шлемак племако дора. Мақсад нигоҳ ки чӣ хелия чисто игрушечный магазинам дорум, мақсад гап чапа иҷада. Нигоҳ кунед прицелой ранги Call of Duty прицел дора бачаҳо. Ранги Call of Duty, CSGO, PUBG. Автоматӣ мепарона. Анушка. Та исмаш бачаҳо ҳамаш ноутбук ноутбук мондагиай. Ин ҳана ин магазини мо бачаҳо нигоҳ кун, мотоциклои детский калон аст, автоматош қатиай. Ҳама каса ина бинен, биненаш нигоҳ. Бачаҳо, касе ки желание дора, ай номи шаҳрумак ховалингӣ мераванд, хеле автомат, ноутбук. Оли мумкин ҷа бисёр гап хабар история мара мебинен, қариб чанд касе ки ҳастен нестен ку ами акара дастгирӣ намекунен. Шаҳрумак аст намеравара. Хабарша ай пеша я бало кунен бачаҳо ча. Акай Давай, давай, бачаҳо ча. Да где родной? Я акай мешиносам, ара молодец гуфтеса. Иҷа шаки куло ба пеш, Темурмалик ба пеш, Камаробод ба пеш. Чӣ? Короче, гӯш кунед бачаҳо ча, касоне ки ҳамин шаҳрумака нағз мебина, мақсад мухлис шай, ҳама каса ҳозир медурен, сухани ҳамин додарака дар замин намемонен, мада подписаться мекунен ва эфирои мада иштирок мекунен, соҳиби сум мешен. Фаҳмидесен бачаҳо ча? Иҷа Ширинов шиф нихта нолу нашта ки ҳамаи условиётона кардам, ҳамаи гапе гуфтен кардам. Нигоҳ кунед, иҷа я акай ман навистеса ки мақсад ако, бародаро, ховарако, додарако, ҳама каса ҳамин чизе ки ҳозир ма гуфтестам, чизи ма гуфтестам, чи ёки 2003 кунед, 2000 сомон гуфтестам ки мақсад ки бидроен условиёра бикунед, подписаться кунед ай тарафи шаҳрома кадоме ҳастай, али ноутбук точка tg гап чап кардестай, байни подписчико сум разыграть мекуна. Иҷада фақат бӯи сум меояд. Нигоҳ кунед, солдатакои ма, гайсакои ма, Кай ки ман ҳамин эфир мекунам, як условия осона ка хел медрен, поделиться мекунен, лайк пайк мемонен, аёнҷа ман шуморо победителтона выбирать мекунам. Мақсад сум, чиста хел тақсими сум. Нигоҳ кида ки Шаҳромак мақсад як аз ду каса 100 долларӣ мета, ман 10 каса метавонам ки 100 сомонӣ битон бачаёча, 10 каса. Фаҳмидеса? Иҷа як кас инстаграми мада мақсад соҳиби сум намешавад, чанд кас мешавад. Бо ин ҳамин додарака дидеса, дастгириш кунем, ҳаракат мекунем ки Шаҳромака файрод кунем, яки гап чап мекунем, ки медона охи бачаёча. Рост мега бачаёча, бигирен ҳамин ай подписчикои ма. Ҳозир ҷафтесен ки иҷа бугу ба пеш, уҷа ба пеш. Не, я намегум, агар инами акара бидурен условиёша ба амал бикунен, гап хабар кунен. Рақаморо тайёр кардагиам. Лабо ҷора нуша мегирам. Инҷа ҳозир мегум ки кушониём ба пеш, лабо ҷо мегум ба пеш. Ҳамин условиёи ҳамин акара кунен рабоё. Бачаҳо, ча ина рақаморо ҳозир нависанд, тайёр кардан, ай 1 то 5 як шурӯъ бите ҳамаш битова. Ҳозир ай эфир победители папас выбирать мекунем, ба шарт ки меҳнат кунед, марда гӯри меҳнат кунед, ама рақаморо тайёр кардагим. Угадать мекунӣ 1 2 3 4 5, 100 сомон сразу картада мепартом. 100 сомон мепартом сразу. Шаҳромаки Америка ҳози мақсад бандай, ҳози бандай Америка бадагиш, иҷа да ҳозиража мо гап чап кардесем, мо ака мақсад кам тарак монда шидагиай дам мегира, оли бо қатъи алоқа да мебуроя, проблема нестай бачаҳои ча, оли мебуроя алоқа да. Чӣ? Ҷамаша ки Шаҳромаки хвалингӣ ман визуста қабул мекунам. Гапат надорам родной. Ай пишти экран миминг мекунӣ, оли веста, ай гиҷӯи бачаҳои ча. Нехемиён лабохе қатид гап мезанам, гуфти гапо агар биҷангӣ қатид меҷангам родной. Бачаҳои ча Шаҳромака хеле визуф напартоен ки нигоҳ ки ҳамин одаме ки визуф партофтестай, ма оли Шаҳромак мақсад душанбе мия, ма тренериш мекунам. Нигоҳ кунед чӣ ёдиш метавам. О, нигоҳ кунед бачаҳои ча ки баъд хеле отказ нашава, беста. Нигоҳ кунед ма чӣ ёдиш метавам бачаҳои ча, чизе ки ман метавонам. Бинед бачаҳои ча, нигоҳ кунед. Ҳозир бе, як минут, як минут бачаҳои ча. Ана родной, вале гап хабар таъсир хеле мезанӣ. О, анам хеле мезанам, даҳони дандони кадоме напара бо родной. Нигоҳ кунед бачаҳои ча. Инам хеле просто ку сета удар нам хеле меояд, намедонӣ ай куҷо омадеса. Хеле бизу хеле гап чап накунед ки ягон гап чапи безеб мешава бада. И додарак як ду рӯз пас пеши ман меяд. О, нигоҳ кунед, бизу мегӯ. Э дода, э Шаҳромак, родной, бачаи ча. Ё и мегрезан, ё мегрезан, ё намесанд дар гапшон. Акаҷон, иво ҳамаш боз духан, ай пишти экран миминги зиёдӣ мекунанд. Агар оз ман дар пешон биём, э мо тари нагуфтем, мо тира нагуфтем. Ма бе ана навад дафта. Визуф ма дар маҷбур кардан тоҷикои худам. Касе ки мехоҳад нигоҳ кунед, ҳамаи подписчикои мада касе ки чени Шаҳромакай, мақсад қад паст, қад басташ, весаш, ҳама каса, ҳама тама даъват мекунам. Али ноутбук точка тиҷида бидурен, мехоҳед қад Шаҳромак бой, инамҷа бидурен, мада подписаться кунед. И додарак имрӯз субҳ душанбе меяд пеши ман меояд, ина мебинем кадом бой карданӣ бошед, ман рӯпарӯтон мекунам. Чиста залда тайёрш мекунам ва хеле номеротана кадоми реально задани ай даличкаш номероша бигирам, ма дароӣ кунам. Номероша ина номерои ма ҳаст, WhatsApp ма ҳаст, ма бой устроить мекунам байни шумо. Чиста спортивный, чиста спортивный, перчатка, мерчатка, ҳамаша ма дорум бачаёча. Кия ина духовой давай. Бидроен, подписаться кунед, кай ки ма эфир кардам, бинависен исуси коммент, памент кунед, ҳам сум кор кунед барои бояку, хелиш кам сер шава, бақувват шава ки додаракаку иҷада мо безеби бад тайёрш мекунем, гапу чап мекунем мо. Гап за додарҷон, гап за братчика. Иҷа акаҷон албатта соат 11 шудеста, 11 шудеста, мега соат 11 гузашта, бигӣ Бозиро сар кун. Бачаҳоё ча дастгирӣ кунед то чанде бихезан лайк коммент мо бигирем бозиро сар кунем. Мо ба ҳамаи шумо шем родной. Гуфти гапо суат чи нигоҳ кунед. Бачаҳоё ча чи ба мо бозиро дарам сар накардестем, ина сабабша нишон метем. Ровно ҳазортаӣ гуфтем, ина нигоҳ кунед ин видеода. Ягон медонед чанд тажда монед? Чанд тажда метонед? То нами як 16-17 тажда намехе роӣ кунед. Ина нигоҳ кун, иша ҳисоб накунед, и чандқайна. Ина 642 шид, 628, ина мо ҳамира жда дорем. Ина иш камай бачаёча. Ина иш уже нормальная, ина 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 хестестай бачаёча. Давай бикунен охи мо разиграта сар кунем, мо ҳам безор шудем аждат кунем. Ина 640, 660, ина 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 нигоҳ кун бачаёча, ина нигоҳ кунед чӣ хел гирифтеса. Ҳаммара ман нигоҳ дорам. Ина ҳаммара нигоҳ дорам. Нигоҳ кунед, бинед. Нужный результат дар кура. Эфира қабул кун бачаёча. Акаҷон қабулш кардам, била чӣ медонӣ чӣ хеле шидеста? Короче, ту дар дисплеи ман нести, ман тоқа хидма дидестам. Значит, я бояд ту эфир сар, ки ман ту дар соединиться бикунам, да? Ти хеле бира би чанд одам оз тамошо кардеста, какой-то ошибка. Бира би чӣ хел камай одамо. Ман сар хидма эфир сар. О сарте ма ту да медромозӣ бо айҷа ядов мотиватсия метиҳем бачаҳора, кура, бародаро, ховаро медурен дастгирӣ кунен, мошини видеора поделиться кунен, хотя бы эфира поделиться кунен. Ҳозир ма уда медурам, шаҳромак да бидурем бачаҳоча, подписчикои ма ина закрепления бидурен, сразу подписаться кунен, видеоша я лайк шапак кунен, хеле мотиватсия шава. Била ба номи Аллоҳ қасам бачаҳоё ча нашидеста, агар не дабан инами 215 одам бидроем бачаҳоё ча ами Али Шиф ноутбук нихта тиҷера дастгирӣ кунен, ай номи пахтанаки шаҳроми Ховалингӣ. Илтимос дар номтон ҷоном. Бачаҳоё ча дар номтон ҷоном бидроен амо акара дастгирӣ кунен. Ози ну ака гуфти гапо сумспорӣ дора, ози гуфти гапо мо бояд ҳамиҷа сум бутем мардумак. Ози мебинем чӣ гап хабара родной. Ман насиб бошад ду рӯз паси дигар душанбе мерам пеши ҳами ака мерам, ай пеш гап хабар кунем, автомат ҳам мегирам ку хеле инстаграм медорам, хеле ятта ятта бачаҳо ча сараш мекунем. Акаҷон нашидестай, била қабул кардесем, интернет кор накардестай. Ҳайрон ба худо ака. Я дақиқа бесма ман мардум да бифаҳмонам. Бародаро мегӯянд ки шарту бозӣ чи ай? Бародаро мо ним соат пеш мо чӣ нақл кунем? Ай гӯшум ба ай гӯшум мо родной. Бачаҳоё ча мо фаҳмондем ки касе ҳами сайти ҳами акада медроя, лайк мемона, комментария мекуна, поделиться мекуна. Подписаться важный. Подписаться мекуна, важный подписаться, подписаться мекуна. Мо дар ҳами эфир хушхуш мекунем. Чанд сумш метем ака? Ҳозир 100 сомонӣ 500 сомона разиграт мекунем. Инҷа дар комментарияда бинависем ки 50 сомонӣ ё ки 50 сомонӣ 10 кас да ё ки 100 сомонӣ 5 кас да. Просто бинависем тамом. Фаҳмидесем бачаҳо? Нигоҳ кунед. Ба як шаҳр бояд ту подписчик бошӣ мада. Ҳозир будро сразу подписаться ки кай ки ман эфир сар метам, эфири мада иштирок шав. Агар ту подписаться накунӣ намешавад. Эфирои мада али ноутбук точка тиҷи да ҳама вақт иштирокчӣ мешавед. Инемиҷа фаҳмидеса? Баъд мо разиграт мекунем. Ҳозир медроен ҳама каса медроен инем видеои мара лайк шапак мекунем, поделиться мекунем инем ё. Фаҳмидӣ? Бо агар сторис кинен ку вообще киногӣ мешавад. Мумкин ки я ду рӯз пас бо эфир кунам, ай сторис, ай комментария, ай во мақсад комментария живой бинависен. Аловак паловак рӯй накунен. Ягон комментария зур бинависен маънодор. Лайки бисо гирифтак, аяму ҳама шумо да сум метавон. Давай бачаҳо, чаҳам ба каса. Фаҳмон шумо дода. Ака шаҳрнома кардат ба пеш. Так, нигоҳ кун, ман ози девиҷада чӣ мекунам? Так. Хоб. Рӯзи 28 насиб боша эфир дорем. Так, бачаҳо, ча? Лабай, лабай. Ман дидестам, чо таем бачаҳо сустӣ кардестай, ганда сустӣ доранд. Ҳозир бе ман яқа нигоҳ кунам, на хел медроен, гӯш кун, ҳами эфирда чӣ истодагиен? Ҳами 170 чанд нафар бидроен ҳозир. Ина нигоҳ кун, ҳозир ман инамиҷа ман Инстаграм аз закрепление мекунам. Нигоҳ кунед. Бидроен, бидроен, сар кунед. Ина перекрепление кардам. Бидроен, ҳозир ҳама касае ки бидроен, 170 чанд нафарен. Мошина лайк шапа комментара. Ина агар гапа гӯш кунед, ростгӯ бошен ки ина ман сума тақсим кунем, ина ҳарфора тоза тайёр кардагӣ мондагиам. Нигоҳ кунед, ҳама каса ҳозир бидроен бачаҳо, ча ҳама каса лайк шапа кунед, мо ай эфир победитель выбирать кунем. Давай. Доб мекунем ҳамата. Оли бе ҳамата 7 соат дига гап мезанад. Мекунем сарохи, гӯш кунед, шумо сум мехоҳед, не ки иҷа мо дар результат дар кураем. Давай, давай, результат. Ҳама каса бачаҳо, ча. Оз шумо медроен, имконият ай даст метаҳем, проблема нест, дар ҷои шумо дига кас медрояд. И ягон проблема нест, бачаҳо, ча. Оз мо ҳамин қадар эфир кардем, 3000 одам даромада дида. Короче, гӯш кунед бачаҳо, ча. Давай ман бозира мекунам. Фаҳмидӣ? Нигоҳ кунед, ровно медонед чанд минут пас. Нигоҳ кун, ман мегӯм. Ровно, ровно соат чанд шуда ина инҷода? 21:41. Ина нигоҳ кунед бачаҳо, ча ман бозира сар мекунам, фарқ надорад. Ин соати ман нодуруст аст, чӣ гап не. Нигоҳ кун, ровно 21:47 ман конкретно мардакӣ ворӣ мегӯм, бозира сар метам. Ровно 6 минут пас бозира сар метам. Шумо дар 6 минут вақт бидроед, лайк шапак, комментария шапак, видеои маро поделиться кунед. Ҳама дар эфир биброед, инами корро анҷом битен. Ҳозир ман мардак ворӣ на сухан пас нени, барое ки худ ман монда шудам уже. Аммо одаме ки дар эфир қушуш мекунем ку, мегӯям ки запис аз сини қафо бигардон, дурун телефона нишон деҳ, дурун телефона нишон деҳ, сайта подписаться кардагӣ боша, лайк мондагӣ боша, комментария карда боша, поделиться метавонем шумо. Тамом, проблема нест. Мешава. Мешава михелам. Баъд гӯш кун. Короче, дуташ якум медонед чӣ хел мекунем? Блин, неки ӯ як дона телефон дора, ӯ чӣ хел дорин телефонша нишон медиҳад? Хеле дар дута телефон дар дорад. Мара я одам нишон дод, ман фаромӯш кардам ба худо қасам. Агар не чӣ хеле ки бекунӣ, ҳамин дурун телефона поли нишонаш додам, ҳамара фаҳмон, ҳама чиза рост кард дода кун. Короче, ӯ WhatsApp да мешава, хеле трансляция мекунӣ, ки хеле намедонам. Инста да ма надидам оле. Давай бачаҳо, чанд намад дестам? Нигоҳ кунед, ҳозир мо бозира ровно 4 минут пас сар мекунем. Ман да фарқ надорам, агар подписчик набошӣ, лайк мондагӣ набошӣ, наметум сумта. Ман добавить мекунам. Ина ман охирон дод гуфтам. Ина ҳастай тақсими сум ноутбукҳои фурӯшӣ навистагӣ аст, закрепление даема alinotebook.tj. Агар подписаться кардагӣ набошӣ, нести ту. Фаҳмидесай? Просто ту нести бозида. Рост мега бародаро, кадоме желани дори бидро бикир ки дам нахимо. 3 минути дига мондин, амам гуфти гапо вақта нигоҳ кардестам ба телефончам. 11:42, 11:45 сарш мекунем, ҳа ака? О, ина мара шумо саросима кардем, мара выход намондем, ман шуморо шанс наметам. Нигоҳ кунед, ман серьёзно гуфтесам. Подписаться, лайк мондагӣ набоши, я 6-7 видеои мада сумат месӯза. Ина ман гуфтам. 6-7 минимум. Нигоҳ кунед, бачаҳо. Баъд дальше мо ай коммент мегирем. Раз ки шумо мегӯед ки короче сар намекунед, исус одамо хова исус, ина шумо да шанс камай. Ровно 2 минут вақт шуд, ман афрам надорам, ман сар мекунам. 2 минут вақт шумо худтон гизала кардед мара. Баъд пушаймон мешам. На, ина хит кун родной. Хит кун родной. Нав подписаться кардестан ба худо, нав кардестан, хит кун. Ба худо ина нав подписаться. Нав подписаться кардестан ба худо, ина омадеста, ман кардам подписаться. Лайк пайкора бимон ки нигоҳ кунед да родною. 100 сомон минимум. Агар хоҳем 50 сомӣ 10 каза, агар хоҳем 100 сомонӣ 5 каза. Ҳозир не ки баъд ман мегум, ай шумо мепурсам. Ровно 2 минут вақт монд. Ина нигоҳ кунед бачаҳо, бовар намекунед, инҷо ҳоз 47 мешавад. 2 минут дига акаялше. Не, 47 да 47 да гуфтам бачаҳо, 47. 3 минут дига вақт дорем бачаҳо. Айсум бесум нашуд. Нигоҳ кунед да, ай бихтон шуд. Марои ҳамин накунед мара гизала, ки ман як характери безеб дорам, бахшиш. Мақсад ягон каса ман гапи калон назадам. Шумо худтон вақтона кӯтоҳ кардем. Худтон вақта кӯтоҳ кардем. Агар не ман воли вақт медодам, шумо дар ягон 20 минути дига ҳама успед мекардед. Ина 50 сомонӣ. Баъд охирон сухани ман ин мешавад ки мегӯем ки 50 сомонӣ, мо ҳаминҷа бисёр 50 дидем, 50 мекунем. Иҷа бисёр 100 гуфтестан ака, ман дидестам. Коз мебинем. Иҷа ҳама 100 гуфтестан, 100. 21:46, 1 минут вақт монд. Ама 45. Шумо як чиза просто учитывать намекунед ки ако бародаро, ховаро, дударако, шумо як чиза учитывать намекунед ки сараште мегӯй, фаҳмидеса? Иҷа бисёри одамо успеват намекунанд. Фаҳмидеса? Бисёр вақт намедонанд ки ҳамҷа чӣ тема рафтеса. 1 минут пас сараш мекунем. Биё додарҷон, добавление сар кунам, ҳамин хето эфир да бес. Биё условияша договор кунем. Чӣ хеле кунем условияша? Иҷа аксарияти одамо 50 гуфтестан ба худо. 100 100 100 ҳозир мебинем ку чандӣ мегӯянд ҳозир. Ҳозир ана иш 50 гуфт. Хоб. Ака шарман зинда бош бачаҳо. 50 да 20 одамо соҳиби 20 мешавад, барои ҳам 50 гуфтестан. 1 2 3 4 4 ина 4. Барам яло ҳама 50 гуфтеста ака. Ина бо мада 100 100 омадеста. Бачаҳоё ча бозӣ сар шид бозӣ, давай. Кадоми дуспед накардан ман иҷа гунаҳгор нестам. Тамом бачаҳо ча бозӣ сар шид. 1 2 3 навистем. Топ топ давай топ. Сайт ака номаш чи? Сайт мина alinoutbook.tg охирон шанс. Давай, успед ка. Доп, ина як кас навист доп. Биё добавлениш мекунем. Биё яким ай рақам угадат кунам, ҳозир мебинем подписчик аста ё не. Ман иҷа мебинем оч. Ҳа. Ина и додарак биромад. Салом алейкум, родной бачаи ча. Так, бо кия? 50 гуфтестан ама, 50 гуфтестан. Ҳозир бачаи ча он каси дигара метавонед добавить кард. Не, хай, родной ту беста як каси добавить мекунем, проблема неста. Хоб, дигар добавить карда намешавад. Салом алейкум. Ҳозир родной як минут. Гап назан. Бити, дикасира мешида. Дикасира мешида. Ҳозир родной як каси гап дорад. Нав подписаться кардесена, лайк мондагӣ набошед, наметам ки. Так, ина я родной дига. Так, гӯш кунед. Роднойо, як минут. Угадат кунед. 50 сумӣ гуфтам, бисёр одамо 50 сумӣ тақсим мекунанд. Рақами чанд? Ба даст нишон тей, бародар, ба даст нишон тей, родной. Рақами чанд? Ино ҳеҷ часбида сай вообще. Ая панҷ араб мега подписка кардам. Сайт чие? Скриншот шуд? Ина, ина, ина. Али ноутбук точка сайти. Вали мебинед сайт чӣ? Мебинем. Рақами чанд родной гап зад? Рақами се. Ина дигариш рақами чанд? Бля, участь биёй он кас дигара добавить кунем, чӣ кор кунем? Вообще интернет чӣ часпидеста, интернет ча мазаш нест. Не, нигоҳ кунед, а як то панҷ ай родной. Ту се гуфти родной, нигоҳ кун. Эфир да бесак бо добавить мекунем, добавить нависанги. Ҳозираш да кадомед ки нарафтем, сразу илтимос бубурен. Ӯ рақами чанд гуфт? Ӯ ҳафт гуфт, чӣ гуфта гу, ӯ вообще часпид биромад. Родной, а эфироз бубро, бо добавить мекунем. А эфироз бубро. Доб нависан гирем родной. Оҳо, барои ки хато кардида. Бо доб нависан гирем, бо добавить мекунем. Хоб, дидед не бачаҳо, ча ина сар шида. Касоне ки бовар намекарданд, не родной добавить кунем. Родной бибро мурам та вақти рақама наёфтӣ бибро. Бачаҳо ча али ноутбук точка tg ина нависагиай. Касоне ки мехоҳад ки нақли соҳиби сум шавад, эфирои ма мо да участвовать кунад. Салом. Не, не, Салом алейкум. Ҳеч не сози хубӣ? Мешава. Чӣ ман нишона додестаёд? Мара нишон додеста, радо тура нишона додеста. Ана, акай Алира нишон додеста, тура не. Ҳама донум ба Худо, ман тура нишон. Ҳамин овозод ҳастай. Овозод ҳастай родной, тамом бастай. Фақат ҳозир як момент бесак, ман як чанд каса добавить кунам, родноё мурум та бачаё ча. Лабай? Я каси бикунам, а? Тай биё я каси мекунем. Биё. О, кагиам. О. Тамом родной. Ина эфирет биромад. Хаполи? Алло. О, лабай. Ҳамаша кадаги ҳасти, поделиться, комментария, подписаться, лайк модаги ҳасти? Подписаться, лайк кагиам. Бадробин охи. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Кадоми дигар добавить чӣ на? Так, як кас ҳамиҷа видео такиштагӣ родной този, а? Салом алейкум. Родной видео та гирён ки ягон ҷои айбш нест, ҳеҷ чӣ гап нест родной. Гирён ки важно. А, торика, хай тамом. Хоб, гӯш ки родноё. О. Подписаться, лайк, пайк ҳамаш ҳатман боша, эфирои мода ҳама каса участвовать мекунед, тақсими сум мекунем. Ҳеҷ вақт отписаться накунед. Ин ҳозир метавонед ки шумо сум бибиред. Хоб, родной, якта рақам угадат ки. 5. 3. 5 3 гуфтена? Хорошо. Родноё, а эфир биброем, бо бесе мо доб нависан гирем, мекунем, хато шид, натонистем. Майл гап нест. Барои лайк пайк эфири али ноутбук точка tg кай кишид бидроем, гап чапа оли ноут гап за родной. Гап за. Нигоҳ кунед родноё, августда приблизительно намедонам кадом число шуда ноутбук разыграть мекунам байни подписчиков. Уже ӯ 100 сум, 200 сум, 300 сум нест, ҳар як ноутбукае ки 2,5-3 ҳазор, 4 ҳазор сомон местанд. Минимум 1000 сомон то 2,5-3 ҳазора. Компютери домашний барои PUBG, барои CSGO, Free Fire, ноутбукҳои барои PUBG, CSGO, Free Fire ҳама каса бачаҳои ча бидроен Инстаграми ма ина закрепление кардагиай, срочно подписаться кунед ки пушаймон мешем, ганда пушаймон мешем. Ина мо разыграта сар кардем, дидем, реально ози сум фирметем. Рақамо аяк то панҷан бачаё ча. Хушрӯ фикр кунед, рақамо аяк то панҷано пешаки аввалда гуфта будед. Так ина ичи ба часпидай родной ту биромадӣ ё не? Чанд заряд мондагӣ? Мара заряд месозад. Так нигоҳ кун родной хит кун вообще ина ира ма боварда натонистесам. Инстаграм ва поин часпидагия. Ма ира чӣ хел бибурам? Дандон часпидеста. Э родной ту боши агар на видеот киштагия бибро ки ғам додести ӯзи. Тамом, тамом ка. Мо бибро родной илтимос бачаё ча апо додарако ховарако ҳама каса ами рақама угадат накарден сразу биброен шанс ай даст натен доб доб бинависен ки ҳамчири ки ма кадоми да бия ина иҷа мардум нависеса. Последний шанс ай кадоме ки лайк подписаться кардагӣ нестай бикунен ки мо месанҷем, мо проверка мекунем. Ина ма компютер дар пеш ма легко медром номи сайта мегӯй ман менависам проверка мекунем. Ина ина инҷа поиск мекунам. Фаҳмидӣ? Ман мебинам агар ту гап чап кардагӣ набошӣ сумта наметавам. Ина ма гуфтам мо барои ҳами чира эфира тинут кардем ки штои мардум бидура хабардор шавад. Хоб биё добавление ина гаррини навистак биё добавить кунем. Хоб не о подписаться кунем родноё. Касоне ки ҳозир инҷа подписаться кардесай лайк мондесай ҳамаша дидесам компютер дорум любой таша мебинам дар телефоном нишон метам менеҷер дорум программаҳои махсус дорум ҳамаша мебинам. Так родной бачаё ча салом алейкум. Ва алейкум. Так инем додарак. Инем додарак чута озбек. Зело модератором. Чӣ ба наира ма добавить карда? Додарҷон сози хубӣ? Меша. Додарҷон дар сайти ҳамин Али Шифт ноутбук нуқта тиҷе подписаться кардагӣ ҳастӣ? Ҳамаша кардагиё. Лайк, коммент, поделиться ҳамаша кардагӣ? Ҳамаша пони. Давай бачаё ча. Раҳмати калона. Хелиш кунем ака мепартем сумша. Ҳози рақама угадат кина ба. Ҳози рақама угадат кина бачаё ча. Куя рақам бугу? А як то панҷ. Панҷ? Панҷ? Родной а эфир бибро ждать ки бо доб нависанги добавить мекунем. Так биё бо добавить кунем. На на О, 100%. Ё нав подписаться кардесан родной медони якум бовар накардан ё. Хит якум бовар кардан нестан. Бача. Бародарон сайти мара фуромӯш накунед. Саҳромак ду ташриф Америка ду та ахиршда я ҳафт дора о. Мара ташриф кунед фуромӯш накунед мана. Бачаё ча и додарак да ма да подписчик ма касоне ки ай подписчикои ма омадагиай бидроин я азоб буштен комментария шапаго мара мекунен ку лайк пайк сторис сторис най хеле гап чапш кунен най хеле ғамуштен. Шаҳромаки Америка кадоме ки нами додарака ақурат мекунад я ҳаёта блог мерава. Ина додарҷон заблокируй чи я ҳаёт соҳиби сум намешава. Ой бра чикар ақурат накунен ки доб ки ина тамом ина ма тура доб мекунам. Эй доб ки мега бо. Ина қабулш ки родной шанс ай туда. И додарака пасай эфир бучидан медроем ина эй доб ки гуфтӣ дидиям мебинам ҳамата мебинам. Ина нав подписаться кардиса. Так як кас як кас. Ва алейкум ассалом родной бачаё ча соз хубӣ? Шилона Аллоҳ худо чӣ ка? Алҳамдулиллаҳ. Бачаё ча я рақамака ку угадат ки кашило ки да мехоҳам ки сум партум. Ганда форидеса ки сума партума давай. Рақами се ака. Рақами чанд? Рақами се. Родной ҷон ман мефоридам ки сума партум. Не ки хай угадат накардӣ бачаё ча. Хай ки бубро ака эфир. Бо доб поп ризқитон да боша мебирем бачаё ча. Ако бародаро дӯстони азиз ҳама каса бидроем подписаться кунен ма да ина поён да мондагиай подписаться кунен охири тап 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 лайка биҷиқен ки сума наметонем бирида. Ина добавлени сар шид бо. Оли сум бисёрай, оли ҳичка набридай, шанс ай, оли ҳичка набридай. Давай, давай, давай. Али ноутбук точка тиҷи гап чап кардестай, байни подписчикош фақат сум тақсим мекуна, ноутбук тақсим мекуна. Ина хеле доб менависам, добавление мекунем, картачаҳошон дар хеле сума мепартоем. Фаҳмидесте, не бачаёча? Али ноутбук точка тиҷи нағз мебина ки мухлисоша, подписчикоша хирсан куна, акора, бародарора, ховарора, апошкора, ҳамаша. Ҳамаша мефураш ки нахели хирсан куна. Али ноутбук точка тиҷи ноутбука мефурша, байни подписчико нахели сума тақсим мекуна. Намедонам чӣ бай хеле мефураш. Ба филм ки мефураш ки тақсим куна ки мардум хирсан боша, розӣ боша. Хоб, бачаёча, бачаёча. Короче, али ноутбук точка тиҷи тақсими сум аюгадати аяк 2 3 4 5. Условия подписаться мекунен, гап чап ози мекунен, исуусу поделиться, бидроен видеои мада максимальный лайк монен, максимальный лайк монен, бидроен уже соучастники бозиен. Агар не проверка мекунем мо. Ина тақсими сум ноутбукои фурӯшӣ нависагиаку номером 93 380 77 72. Ина доб нависестан. Қабул кардестан. Қабул кунем бачаёча. Ина ин мега ки шаҳромад ма, шаҳромак мара доб ки. Бачаёча, али ноутбук точка тиҷи тира доб мекуна. Шаҳромак да фақат коммент лайк менависи бачаёча, дастгириш мекуне. И додарак оли биёя ма якта. Э дода. Овоз, овоз. Нест. Овоз. Овозум нест? Ана омад, омада, омад. Омад, омада? Оҳо. Ина и доб допи хушрӯ нависта, ина нигоҳ ки. Кадесем, кадесем. Ака, Фирӯз ягон то бошем бинависен ака. Бигирам добавитун кунам, ага не гап занем ина. Доб кадесам, ганда доб кадесам, бачаёча ҳамара ба худо навистесен, дуруст бифаҳмен, на нигоҳ ки чили ки марави кор кадесам, нигоҳ ки. Ҳар я навистанеда нигоҳ ки додарҷоно. Апо, ако, соҳиби сум мешен, лекин подписаться кардагӣ бошен. Ман намедонам чи ба добавление нашидеста. Мардум бисёр шудагия, тақсими сум рафтеса, бачаёча условияш али ноутбук точка тиҷи прикрепление кардагия, срочно бидуне, гап чап куне, лайк пайк моне, подписаться куне. Ки дар инстаграми ма мерава бисёри вақт тақсими сум. На и додара қатъиян мекунам, ман мақсад идам файрод мекунам, и додарака дастгирӣ мекунем, видеоша лайк шапак мекунем, чиста мотиватсияш метиҳем ки дофи дигар бо қатъи ман эфир да буброям. Так. Бачаёча, бародаро, дӯстони азиз. Так, бира иҷо хоб кун. Иҷо бира хоб кун. Так, дӯстони азиз. Медони як проблема аёзи. Медони чӣ проблема? Ягон кас добавить шида натонистестанд. Ягон кас ба худо ҳамара добавить ҷиқиди. Ба филм як эфир бояд мо буброем, бидроем. Не, ягон кор пол намаш чиш. Ҳамара добавить кардесам подряд. Бачаёча, срочно бидроем. Ман ҳаме одамон бисёр медроям. Апо, ако, ховарако, ба худо қасам мехӯрам, ҳамара добавить кардесам. Чизи ай пеши мия просто қабул нашидеста. Нигоҳ кунед, ҳама каса. Мебахш акаҷон, ман як берун мерам, юмали. Гап задам. Ту эфир тана кӯ. Ту эфир тана кишти бира ба зуд. Ман ҷавоз чӣ мекунам? Хоб, тамом гап нест. Родноё, ако, бародаро, али ноутбук точка тиҷи. Оз камтар ждат кунем, ку як соз мешава. Гап чап мекуна, сум тақсим мекуна байни подписчикош. Хоб, бидроен. Ҳатман дар инстаграми ман ина закрепление карда, ин поёна нигоҳ кунед, ина закрепление номером нависагия то ато. Сум тақсим мекунам, мо магазини ноутбукем, дониста монен, магазини ноутбукем. Оҳо, 100% ростай. Добавление кардестем бачаёча, нашидеста оз бе шаҳромак бия эфира ай сар сар метем ки чтобы добавить шава. На самом деле ростай. Ина касоне ки Мара мешноса, анҷа да бинависен, ма аяму ҳам добавить мекунем шуморо. Бинависен ки ҳо роста ями яка на самом деле сум тақсим мекунад. Бинависен, бибинан мирмтона. Хоб, на самом деле роста ба як шарт. Медонед ҳозир ҳама каса мада подписаться мекунед, ягон 10-15 видеои мада лайк мемонед. Лайк мемонед, соучастники бозӣ мешавед. Осон накард. Барои лайк мондан ҳар як чиза 2 секунди вақт мегирад. Боло лайк, боло лайк. Биё чанд сума яка. Нигоҳ кунед. Иҷада 100 сомонӣ буд, 5 нафар да 500 сомон, нигоҳ кун. Баъд гуфтанд ки не 50%, 50 сомонӣ, ина нигоҳ кун. 100%, ина нигоҳ кун, нависесан, дидия? Ина подписчикои мара медонанд, хо ростай хамаш. Ина ма прикрепление мекунам, бачаё ча ина бибинед. Ки на самом деле ростай доб доб доб. Рост намебуд, бачаҳо иҷа доб наменависанд. Ина нигоҳ кун бачаё ча, нигоҳ кун чӣ навистесанд. Ина чӣ ба добавление нашудест? Ҳозир як минут. Доб. Ҳозир бесен ҳеҷ ҷо набурен. Ҳамун додарак бия. Ваҳ бача. Ҳамун додарак бия. Эфира як мебурому медром. Бачаё ча? Як дафъа эфир мебуром. Як дафъа мебуром ки ҳеҷ ка добавление нашудест. Тез сум шум бутем охи. Мардум уже монда шуда. Доктор. Ё охи ака баъд ин қода меде хат як бикш гирин ку. Бачаё ча ҳозир эфир мебуроем, нигоҳ кун резка бо 300 нафар медуроя, аёд набуро. Ин қоидааш ҳам я, барои ки Инстаграм бо запрос роӣ мекунад ки ина бо эфир кард. Бо одамои нав медуроя, ҳозир ҳозир нигоҳ кун худа. Давай. Бачаё ча, ами эфиром сар шид, сразу ты будро запроси видео роӣ ки хорошо. Шаҳромаки Америка срочно бидро, бидро, бинавис, мада бинавис. Бачаё ча оли як минут оли чи нанависен, ма амура эфир дамо лайк. Так. Эфир, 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 эфир. Куҷо шидаги родной? Ҳозир як минут. Навистанги, навистанги ма биём. Ина ёфтумад бачаё ча, ёфтумад. Як момент. Ёфтумад не ки бинавис ки иҷада просто пересоединение нишаста. Тамона памахнуд мекунем. Памахнуд мекунем. Так, о гап нест бачаё ча. Қабулш кун. Чиба? Ҳама каса эфира тақсим кардан гиред, аётон набуронед ки подписка кардагӣ бошед, ҳатман лайк мондагӣ бошед. Тақсими сумай уже. А 1 то 5 ай, а 1 то 5 ай угадат мекунед, сразу сума дар картатон мепартоед. Илтимос, карта партатон. А бачаё ча? Даромадӣ, овоз нест фақат ҳам. Омад овоз. Бачаё ча, барои меҳнатот, барои меҳнатот биё, ҳамун гап чап, ту биё ба магазини мара, нами як чашанхе туғрӣ мекунам, метуму набар та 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 чиста PUBG Free Fire бозӣ мекунем. Хоб, салом алейкум бародарони азиз, касоне ки дуромада, касоне ки намедона, уже бозии мо сар шид, тақсими сум. А 1 то 5 угадат мекунем, эфирда добавитон мекунем. Хоб, нигоҳ кунем. Ҳозир срочно медонем, ина ма закрепление мекунам. Сайт. О. Ҳозир родной туғриш мекунем. Закрепление кунем. Так, сар шид бачаё ча, кадоме ки подписаться кардагӣ набоша, ина поён да, кадоме ки лайк мондагӣ набоша, ина поён да alinotebook.tg биё добавлениеро сар мекунем бачаё ча. Агар ки овози ман дубора омадеса боша бачаё ча, ту фақат тамошо ки тамом, хорошо? Камше. Лабай, лабай. Ва сайтай земзада мегӯяд ки ҳама условиёша каагиам мара добавить кина земзада наша. Охи иҷода. Земзада бинавис, акай баротали бинавис ака. Ина як аз дурум, ду кас дурум ад уже бачаё ча дига ҳеч ко карда намешавад. То бачаё ча а 1 то 5, а 1 то 5 давай. Нигоҳ кунед, ҳамин додарак саволтон мета, саволо туғри боша тамом. Ина ҳеч бо чаздеса хай туғришта. Давай бачаё ча гап за бояд чико кунанд? Шаҳромаки Америка гап за родной бояд чико кардагӣ бошад, баъд рақама угадат кунанд. Овоз аст? Салом алайкум овоз. Ассалому алайкум. Хеле хубӣ. Ассалом. Овоз, ҳамин условиё ки мо гуфтем дар ҳамин сайти ali6notebook.tj акса катади? А. Лайк мондагӣ. Оҳо, манам. Тамом родноё. Мо месанҷем, нигоҳ кунед. Оҳо, рақам мегирӣ бачаёша. Ман як рақам бигирам. То 5 рақаму, а 1 то 5. Нигоҳ кун родной, дар даст ман прямой эфир давоӣ мекунам, угадат кунед. Э бача, ҳамин овозам овоз ки асар мекунад. 2. Чанд? 2. Родноё а эфир буброем, бо доб нависан бигирен, бо добавитон мекунем. Ози а эфир сразу брои накард. Хоб бачаё ча, гап нест, раҳмат. Хай. Ма визив тура қабул кардем. Давай бачаё ча. Эфири мада. Бачаё ча, мефуратон шаҳрома қади рӯпарӯ шена ки али notebook.tj ҳамин хеле мекунад ки шумо қатъи шаҳромак ина эфир қатъи эфирда гап занед. Додарҷон, ҳамин шаҳромак қатъи чӣ гуфтанӣ? Бокс, партер, бокс, партер, гӯштӣ. Тамом бачаё ча. Синфи ҳафтум. Тамом родной. Тамом. Тамом визу фити қабул шид додарҷон. Тамом проблема нест. Касое ки мехоҳад ки шаҳромака визу бита, ина родной нигоҳ ки чиста гӯшош шаби шикастагӣ ай брачкаи мара шаҳромаки Америка чиста боец ино. Бибро ина ки родноё. Кадомит ки угадат накардӣ бибро. Тамом родной додарҷон аки бибро. Бибро чақчақ кардӣ. Брат на добавить. Лабай, лабай, додарҷон. Лабай. Гӯш дорам. Лабай. Бачаё ча, овоз ду тарафа безеб омадесай додарак да. Ози мо меброем, бо айсар ҷош да эфира сар метем, майли. Гӯш кунем бачаё ча, пага одихай сарсимамо накунем, ҳамин шава интерес никунем. Касоне ки мехоҳад ки шаҳромак да визуф бипартоя, али notebook.tj да ҳозир ина закрепление карда. Срочно подписаться кунед, лайк монед. Ина ки али notebook.tj эфир қати шаҳромак қати шумо рӯпарӯ мекунад. Шумо да возможности на мада подписаться кунед. Подписчикои ма шаҳромак да подписаться кунед. Кадоме ки мухлиси шаҳромак, кадоме ки мухлиси мақсад мо барои эфир пефир сум пум мису усу тақсим куниву инаи брачка барои визуф партофтан. Пери очера вақти эфира гирён мекунем, угадат мекунем, баъд шаҳромак қати рӯпарӯ мешем, гап мезанем. Давай брачка, ҳозир ман эфир мекунам бо. Ман визуф ягон одама қабул намекунам. Гап нест бачаё ча, чӣ хеле маъқул та. Мега ба мантукнак мезанам, агар визуф қабул кунӣ. Э бачаё ча, и Чиста медонӣ чӣ хелия? И барои била номондастам охи мара мега ки ягон визу қабул накард. Не бачаёча, ту нафаҳмидӣ. И просто мега визуф ма қабул ку. И чиста просто ролика барои интересный кардан, ӯ ҳам серьёз намехоҳанд ҳамин чиза, ки чиста темай, фаҳмидӣ? Гап чапай. Гап чапай, ту зиқ нашава нашудиш. И хеле нест, и кор намешава на самом деле. И ҷанг панг хеле гап нест, и просто бозиай родной. Хит кадӣ? Давай, сар шидаг, бачаёча. Ҳозир ман инамиҷа менависам, сайт закрепление мекунам. Фаҳмидӣ? Э, земзада, куамро чӣ кун? Қабул кун, земзада. Виз чӣ партофтагай, запрос чӣ кардгай? Ҳама чизора гуфти гапо када чизкай. Мега ки маро добавить кун, занг зада, занг задаса, боз занг добавить мекунам. Додарҷон, ту да ту хоҳиши ту ки амро добавить кунӣ. О. Тамом ина бинависа. Земзада бинавис, акай Варусали. Нанавистисай, ё? Ма як касаю добавить мекунам, як касаи, окей? Бачаҳо, ча касоне ки эфири мо дар нав омадесай, али ноутбук точка tg дар дасрочно дасрочно Земзада бинавис, мегум, земзада бинавис. Дасрочно подписаться кунен, мехоҳем ки шаҳрома қайрупару бошем, мақсад гап чап кунем, соҳиби сум шем. Ҳозир родной дидестем, як момент хаб ки родной ҷон, ма гап ма бизанам. Нигоҳ кунем бачаҳо, ча али ноутбук точка tg ҳатман ҳозир подписаться кунем, ман шаҳрома ка фақат рӯпарӯи шумо мекунам. Қатиш дар кор шава, ягон саволи личный дошта бошед, метенеш. Фақат не ки як гап, ҳамин додарака медонем, дастгирӣ мекунем, комментария, комментария. Ман ҳамин додара қати эфир мекунам, сума ма метавам. Ма сума подписчикода тақсим мекунам, хоҳиши ман ҳамие ки подписчикои ма ида подписаться кунад, подписчикои и мада подписаться кунад. Илтимос, и додарака ман ёрдам додесам, мехоҳам ки амида лайк шапак, комментария шапак кунед. Пасай эфири май, пешаи эфири май, ҳоз бесем ман сума шумода тақсим кунам, но сум ба як шарт тақсим мешавад. Условияш чия? Условияш. Мада подписаться мекунед, лайк шапак мекунед, ҳама вақт эфири мада иштирок мекунед. Ҳозир бо ман ягон кас дигара добавить мекунам, чисто розыгрыш соҳиби сум мешем. Так. На, отключить кадаг, родной, сум намефоридаша. СБ, чӣ бад мара занг мезанед, родной, ён баром тона? Да айни эфир занг назанед. Бинавис земзада. Родной, иҷа да ҳам хеле навистестан ки инам хеле боло рафтеста навистагиёш, успеть намекунӣ, худат ядо нигоҳ кун. Хоб, бачаҳо ча, связь да ҳастен, хушрӯши навидестен ма? Ока. Хоб, якта дия рақам выбирать кунен, вақти выбирать карден рақама гуфтен, мақсади хели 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 кунен, чорай, дуай, панҷай чӣ бошад, ба чирик бибинем ки кадоме чанд гуфтен, давай. Се, се, се. Ина и се, иш чӣ? Се ака. Ҳар дутон 50 сомонӣ буриден, намедодарак ҳозир сразу чӣ мекуна? Савол ҷавобтон мекуна, ман сума шумо да мепартом. Додарҷон, саволшон те. Шаҳромаки Америка. Так, номи сайтотона бигӯен, набуроен инҷа, номерои картатона ҳозир мегӯен мада. Номерои картатона. На, карои кунам. Ҳозир як минут ки телефоном ғалтид, родной. Так, ҳозир бигӯен, ман сохранить кунам шумора, ман номеро. Так, ҳартон буриден, номеротона бигӯен, номерои диситона, душанбеситона, ман иҷа ҳозир. 904. Як минут, родной. Тез тез бигӣ, соат як шид, ман алло хобам. Ҳозир 904. 53. Як тат бигӯен, як тат бигӯен, илтимос. 904 53. 53. 06 18. 06 18. Родноё, боз занг назанед ки И духтараки шудора ина кӯдакша нишон деса, айб накунем, илтимос. И дисия ай духтарак? Бале. Хорошо. Дигарид номерта бигин. Салом алейкум, акаҷон. Ва алейкум ассалом. Номерта бугу, дода. 881. 881. 88. 88. 99 60. 99 60. Ина додарак бача, ина хал ягон духтарак на интересный боша, ина номероша гуфт. Боз беста. Хоб, шӯхитон мекунам. Ҳозир ҳамин хел бестен, ма номеротон да сразу картара партон, ки як телефон дорам. Ҳозир родной. Так, додарҷон, агар ки нами шаҳромак дар ягон гап дошта бошӣ, дидасти? Ова, ова. Так. Короче, нигоҳ ки, родной. Хичон гуфтан мақсад 50 сомонӣ, агар ман 100 сомонӣ партофтани будам. Ина ҳозир бо бинависам мақсад, ина ҳозир бинависам ки 50 сомонӣ ё ки 100 сомонӣ, агар 100 сомонӣ бисёр шавад, ина 100 сомонӣ мепартом. Ҳоли 400 сомонӣ э биё 100 сомиш кунем, родной. Ина ина задара чӣ ку? Ку, ку, ку. Ина ман саломуш мезанам, закрепить ку. Бигириш. Давай, давай, давай. Давай, давай. 100 сомӣ мепартоем ки дери бачид, родной. Касоне ки ҳозир срочно мегум то. Ку ина мияя? Овайна. Дидиш, земнзадай. Дар дуруни мошине ку? Блин, мада родной натуфтестай, просто мада никш буромадисай, ма иҷа поискш дода наметавонам. Бачаё, ча, акҳо, бародаро, дӯсто, э мо одам нестем. Ту одами, додарҷон, просто медонӣ, ҳозир бе рост меганем, дуда. Ҳозир эфир да добавить мекунам. Гӯш кунед, бародаро, дӯсто, ҳама каса, мада срочно бидурем, подписаться кунед, касоне ки мехоҳад ки шаҳрома қайрупару шава, ягон савол дошта бошад. Ҳама каса бидуре, ин али ноутбук точка тиҷи ҳоз 100 сомонӣ гапу чап мекуна, тақсим мекуна. Хоб, давай бидурен эфир да исуса гап чапш мекунем озӣ. Касоне ки дар тарафи шаҳромак ай, тарафи ма бидуре подписаться куна, касоне ки ай тарафи май бидуре дар тарафи шаҳромак подписаться куна. Чӣ хел дар ма подписаться мекунед? Ҳозир ман шуморо нишон метам. Так, бача, ча чӣ хели кардед ира? Отправить мекунамаш. Ина ма прикрепление мекунам хидма. Так, ду кас ҳастен, тайёрен? Намиё 100 сомонӣ кадомаш мезанад? Салом алейкум. Алейкум Ва алейкум. Салом алейкум. Шугр. Бачаё, ча, охирон бор мегӯм. Лайк, комментария кадаги ҳастем? Кадагием, кадаги. Али ноутбук точка тиҷи. О, сар мекунам. Али ноутбук точка тиҷи гап чап мекунад, 100 сомонӣ подписчико шуда тақсим мекунад. Ин овоз кадомиш угадать кард, ош шава. Гӯш кунед. Рақами чанд? А, як, ду, се, чор, панҷ. Рақами як. Так. Очкидор як рақами як гуфт. Ҳо, ҳо. Хорошо. Шер, рақами чанд? Сурати шер доред. Рақами як. Ҳартон як, э? Бачаё, ча? Рақами панҷ, хато кардем. Эфирда бошем. Ҳозир сразу биброем марам тона ки мардумо хеле добавить кунем, интерес нишон шава. Хоб, шер бибро, шер, сурати шер. Бачаё, ча, шаҳромаки Америка чӣ хела эфир, хай гап зад. Вақто зур рафтеса, на қизиқа, сарте. Ку ҳамун земинзадара добавить ку? Ме охи надидестамош. Блин, бо майра закрепление кардам. Вообще, бачаё, ча, ба худо надидестамош. Агар ман сухани тура дар замин намемонам. Э бача, иҷа 250 нафар ҳамашон одновременно менависанд, медонӣ? Оли, оҳ, бача, куҷо шуд? Би фароида кист ки добавить накарда, закрепить ну? Не, ӯ як кишида. Бачаё, ча, яки духтарако, апашкоҳо, Як ки агар ки подписаться карги набошен, то сумтон месӯзад. Салом алайкум. Инами шиф Раҳмонзода нуқта м шифта чӣ ки добавить ки. Так, чихели чихели шифра? Охи додарҷон. Шиф Раҳмонзода. Нуқта м шиф. Уже добавить чида наё. Ма ура наёфтам. Ман хел запрос рӯй мекунам. Ами кадом запрос рӯй мекардестай ку бачаюча. Просто чтобы честный бошам, манам хеле ҷиқидестам ё меҳнат кардестам просто. Хоб, ма ҳарф выбирать мекунам а як то панҷ ай. Первый очередь подписаться карги бошем. Агар не, проверка мекунем. Хоб, охирон доб мегӯм. Подписаться карги бошем, як чанд видео ма лайк монед. Бо беғарзаи бо ма эфиро мекунам тақсими сум чиста. Давай, бачаҳои ча, духтарако, апашко, ҳамада салом алейкум. Хоб, угадать кунем. Рақами чанд? Ховалинда. Алло, алло. Алло. Хоб, кадом гап задесен ози? Сурати гул ё ки сурати духтара? Барои ки хел мо наметунем. Гул. Гул? Рақами чанд? Рақами ду. Ду. Хорошо. Дигари рақами чанд? Сурати духта қатия ба чанд мондагӣ? Рақами чанд? Рақами чор. Рақами чор. Хорошо. Духтараки гул дорӣ, 100 сомон биридӣ. 100 сомон биридӣ. Хоб. Гӯш кунен, ози чӣ кор кунен? Ози первый очередь. Хоб. Номи сайтон чия инҷа дар шумора? Барои ки номеротон чтобы озвучка нашава ва просто як телефон дорам ози хел қин да. Шумо ҳози бидроен личкаи мада бинависен. Ма скриншот мекунам чизи шумора, ман бужи суратша медонам. Ина ма скрин кардам. Ҳозир бидроен личкаи мада бинависен, дар ватсапам бинависен, дар ватсапам бинависен, ман номеротонро мегирам, сразу роӣ мекунам. Роӣ мекунам, ай эфир набро, просто бугӯ ки ҳо сум омад, чтобы бидонанд ки ростае на самом деле. Хоб, додарҷон, сурати духтару бачае ку, ту ай эфир бибро мурумта, бо бестак ждать ки ҳозир добавить мекунем, суми ҳами духтарака партоем, 100 сомон биридагӣ на. Хоб, бо дальше мондагӣ ай. Ҳозир срочно бидро бинавис, ма аиҷа мебинам. Ҳозир ман ака эфир бурам? Не, ҳамин набро. Ҳамин хел бибро мада бинавис. Дар ватсапам ё ки дар ҳамин инстаграмам. Ватсапам да агар ки бинависи зур мешавад, не ки инстаграмам мешавад. Намеша ака, мега выйти. Майли, выйти кунен, выйти кунен, ман сурати шуморо медонам уже инстаграмтона. Бинависен номерота хел бинависен, ман роӣ мекунам. Просто дута телефон мебуд, и хел намешуд. Рости гап, як телефон доштем, уже ӯ нест дига тамом. Ин шаҳромак чӣ ба биромада? Шаҳромак эфир биромади корад ма. Хоб, касоне ки дар эфири мо ай, ина ҳозир ма сума роӣ мекунам 100 сомона подписчикамда. Хоб, касе ки ҳозир дар эфир боша. Алишер. Лабай. Баги зензадара чӣ ки гуфти гапо добавить ки? Ту да ҳамун интересный боша, ҳозир добавить чӣ мекунем, проблема нест. Интересный, добавить тест ки дер шида кабахту. Майли, майли, родной, ҳозир як минут. Ина ин ҳозир мада нависеса. Хоб, духтарак, сурати инстаграмта скриншот ки мада роӣ ки ма бидонам ки действительно ты яму. Чӣ хеле номера? Ҳозир бачаё ча мекунемш, без суми амира партом мурам та. Окей? Ба номи ту шаҳромаки Америка як танам хеле гуфтам ку ай намун. Та биё тамом гапи чапа. Ҳозир на ҳозир гуфтестай, ҳозир бена мира партоем намада тим нанавистеса номероша нишон наметам. Дидесена. Хоб, телефон. Хуб. Так, бачаҳо, ча ако, бародаро, шои бозӣ честный боша, ждать кунед, сабр кунед, суми ира партоен, чтобы каша нашава, чтобы каша нашава. Баъд нагӯянд ки шумо мошенникен, сумона напартофтен, мадам хеле гапҳо баъд намефурада, рости гап. Ака ма айвай духтарак нестам. Чи? Ака ма духтарак нестам. Дигар ака. Гӯш кунед. Ҳози амо одаме ки бирид, имина бояд амумада бинависа. Ё ки дар инста мара менависа, акаҷон ду. Ҳози бестен як минути. Куҷо шида ку? О духтарам, бо пеш камера дафша. Ҳози як момент беста ки ман сумира бояд ҳатман партом. Просто вақти духтар мебошад, лабай, лабай. О духтарам, бо пас дафша, усу дар камера нату. Не, не, ама тенҷа. Ама танҷ, тенҷа, ҳичи гап нест. Так, духтараке ки сума биридӣ, срочно бинавис. Срочно бинавис ки чё-то иҷода ма тара надистам ҳозир. Хуб, як момент ку WhatsApp да бидурем. Ҳозир як момент. Ҳозир як момент. Так. Сурати Инстаграм та скринша рӯӣ ки ҳозир. Бачаҳо, ча ако, бародаро, вақте шумо шартҳоро мекунем, мо эфир выбирать мекунем, фаҳмидестен? Эфир ҳозир як телефоне ки ма ай лайк, комментария наметавонам выбирать карда. Мара дуруст бифаҳмем. Баъд нигоҳ кунем ки ма сайти ю духтара мақсад медорам, фейк мероӣ накунем. Ҳозир якта дурӯға рӯӣ кардесен, хеле ма сразу хит мекунам, мара фиреб карда наметавонед шумо. Хоб, ака ма 100 сомон биридам ку. Номерои диси нигоҳ ки агар ки бирида бошӣ, ма сайти тура медонам. Скриншот ки сайта рӯӣ ки. Нигоҳ ки, нигоҳ ки чӣ хел мошенникӣ мекунам, ба худо як хел нависеса ки маемам рӯи ки сума медонам ки 100 сомон суми зура, фаҳмидӣ? Ва ма хеле уже гузаштагиам гарренимаш. Ай худо битарсен, эй. Ӯ сума мегире, насибто намекуна. Инҷа честный игра мерава, честный игра. Ҳамун земонзадара гуфти гапҳо табари накардӣ. Ҳозир родной, ҳозир. Ҳозир ки ба бинам. Май. Ҳозир родной як. Блин, чанд кас ватсапи мада ба худо навистесай, айтан ю мега маем сума бридам. Ва родной настолько медонӣ. Салом алейкум, алейкум салом, салом алейкум. Ҳозир бе родной ма. Салом алейкум, салом алейкум, салом алейкум. Так, э алло, э ака, ма ҳама шартҳоро кардам. Хуб, инаи чия, инаи чия? Так, номерои карташ, номерои карташ. Ҳозир як момент, родной. Ҳозир як момент. Хорошо, ана мия. Куядов голосовой на всякий случай гап за ку ма бишнавам. Ки барои ки иҷа бисёре бад медорӣ, чанд кас мара навистесай, маем биридам мега. Ва родной, ба худо ку иқа мошенникӣ мекунанд як хелеше. Ваҳ била. Ба номи ма, ба номи ма 60 та фейк шуда, 60 та сайти фейк. Ба номи ма. 60 та? Ҳозир родной бестан ман номерои ҳамира бизанам, точно ҳами як хай дига чӣ мегӯям. Дӯст. Хуб, доб мекунем, доб мекунем. Оз фақат ждать кунем. Оз биё ман ҳамира сумша партам. Таваккалш ба Худо фикр мекунем ки Муҳаммад 16 касане. Салом алейкум, салом. Короче говоря, добавить кни сар мешава акай Алишера. Акай Алишер бардора бача. Чӣ ака бачаи наэй. Якам чизкам ака. Родной барноми Аллоҳ қасам ҳайрон мондагиам. Короче говорят, бозия туркиш. О, бисмиллоҳи раҳмони раҳим шуда. Ака Алишер бо чо кардия бача? Бародарон ами Али шиф ноутбук нуқта тж ҳозир короче говоря дар сайти шкаф чап дора. Бидроен лайк монен, комментария кунен, поделиться кунен, подписаться кунен. Гап хабар кесай. Бояд 5 одам да мо 100 сумӣ битем, на 2 нафари дига мондагӣ родной. Коз навбати ҳам бошава. На принят кестем, бала мардум қабул накеста, чӣ кештеса. Так, бачаҳо, чун омад омадем. Короче, нигоҳ ки бачаҳо, ча медонӣ вақте ки запроса роӣ мекунӣ ку, бояд ҳамун камерада бести ҳамунҷада бояд наброяд, оказывается. Баъд худаш қабул мешида. Ана хатогии мода чера, ну. Короче, бачаҳо, ча, ҳозир ман менависам срочно под кунен охе Ирон шанс бо лайк монен. Ина родной намира закрепление ка. Ина мира закрепление ка. Иштои бибинам. Ена. Қалби. Кадомуш бад? Эй, нест. На. На, родной, бе ман чандта роӣ мекунам ва мира закрепление ка. Копировать. Ина роӣ кардестам. Рози бачаҳо ча бестен сум тақсим мекунем. Ҳама каса эфира поделиться кунем. Ҳозир ами мара закрепление мекунам. Ҳама каса срочно бидроен, срочно бидроен. Али ноутбук точка tg да подписаться кунед, чандта лайк монед, соҳиби разыграть сум 100 сомонӣ минимум мепартед. Нигоҳ кунед. Рақамҳо тайёрай. 1 то 5. Давай бачаҳо ча. Тайёр шин, як чиниза баҷӯ шида кне. Давай бачаҳо. Ина рафта лайк пайк сар шид. Сар шид, сар шид. Хуб. Нигоҳ кунем бачаҳо. Срочно. Чанд минут вақт шон тиям родной худат гап зад. Худат гап зад. Ё минут натем сар бахто. Хай қанде минут шон ти? О 2 минут вақт ина бигӯем ки агар не ҳоз ман бозиро сар мекунам, сума уже гузаронданро сар мекунам. Агар подписаться кардагӣ набошӣ, лайк мондагӣ набошӣ, нести. Ина дидӣ, ё дига одамоа. Биё мо то уче найматра я секрета ётум додарно. Нигоҳ ки вақт ту эфира сар метӣ ку одамои нав тура мебинад. Фаҳмидӣ? Одамои нав. Ӯое ки дар роҳӣ кардагӣ буд, ӯо дане бо дига касо дар роҳӣ мекунад. Ин ҳам хеле. Баъд ӯ мея медира мега ки э чӣ гапай, фаҳмидӣ? Намедонад тема чия. На самом деле ҳам хеле родной. Барам бача ча душанбе омадӣ номерои маро сохранить ки ҳатман ма дар алоқа дар бо. Рост биё пеши автоматча. Биё. Автомат меояд. Тамом, биё ма ӯра ту да метам. Автоматически мепарна, кайф мекунӣ. Ранги хеле шиқшиқакон нестай, хеле качественный, фаҳмидӣ? Бо тирои мезана ку ҳар як тириш хеле лазерош гирён меша, айбараш фонарик дора, айбараш лазер дора, прицели настоящий вори дора, фаҳмидӣ? Гарнени зурай бачаёча. Срочно под кун, охирон шанс, касоне ки нав дуромадесай, подписаться мекунӣ, инеми али ноутбук точка tg да перекрепление кардия. Уже разыграта сар мекунем, ина бачаҳо уже дуромадесан, ба филм ки кадам уже гапи чапа. Хуб, боз Алло. Уже дромада кадестан акадон подписаться, лайк, комментария кестан, дромадесан 100 нафар шесай. Короче, родной, видео, медонӣ, максимально поён да лайк монем, максимально поён да монем. Болоош медонӣ чанди гирифтаян? 895 таи лайк гирифтагиам болоош, медонӣ, поёнодам бимонем бачаҳо лайкура. Ака ҷон доб кунем, ака ҷон доб кунем, тамом неми ва филм уже. Чӣ? А, добавление ки ту мекунӣ, родной, добавление ту мекунӣ, давай. Гап чап да дасихта. Интихоб ки родной. Интихоб ки ту да мерасӣ дар вақт меомада. Меним ҷаллаботаш ҳама ҷиққа мезана мерам родной, кадомаш ки ба гардам гира. Кира? Бачаҳо ча бахилӣ накунен, ҳама каса бидурен, эфира поделиться кунен. Али ноутбук точка tg пул тақсим мекунад. Хоб, касоне ки подписчикои тарафи май, ҳатман шаҳрома ки нарӯпарӯтон кардум, чӣ кунен? Мақсад чия? Подписаться кунен, пас ай гап чап бидурен, видеоша коммент, лайк шапак кунен, пас ай неми сум тақсим кунӣ, хорошо? Пагаам бидурен, ғамуштен, азобуш бутен, фаҳмидӣ? Хеле комментария шапак кунен ки ғам бутен. Салом алейкум. Алейкум салом. Сози хуби бачаёша? Машаллоҳ, раҳмат. Шумо Мо бозӣ дорем, нашоти ҳамин бозӣ ягон чиз медонӣ бифаҳмонем? Намедонам. Лайк мондагӣ, подписаться кардагӣ ҳастӣ? О. Месанҷем бачаёша, нигоҳ кун. Тамом, тамом. Хоб, биё хай. Угадать кна як цифра. Бикна угадать. Родной, худат сухан кун. Худат сухан кун фақат. 6. Не, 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 намедонад, дидӣ? И подписчики навай, бачаҳо ча, бо як бори дига мегӯм. Срочно под кун нависагӣ, охирон шанс. Ба лайк Не, ман под кардагӣ. Тамом. Али ноутбук точка tg да кардагӣ? О. Бачаҳо ча, бо мегӯм то, инами да медурем, подписаться мекунем, сума тақсим мекунем. Шавхои дар ҷогат ба пӯш зад сума кор кунам хеле. Инам хеле корш кар. Охирон шанс будурем, подписаться кунем, максимально видеоро лайк монем, тақсими сум сар шида. Ҳоли ҳам вақтай метонем бирида. Угадать ки рақами чанд? А 1 то 5 ай бачаҳо ча. 3. Бля, бачаҳо ча ба худои раби вақтиш чӣ хеле хандид. Представь, сума кор кард. Кор кардаг, бача, ча, реально кор кард. Доказать мекунам подписчико да, бо доказать мекунам. Бача, ча, номерои мара медонӣ, ватсапам да срочно бинавис. Инами пеши мошини BMW сафеда скриншот шарои ки қатъи номерои картаи DC. Гап нест, ака. Набро ҳиҷо олия эфир, просто ватсапам да бинавис. Ватсап мара номерои ма ина мондагӣ ҳамаш. 93 номерои ма открытый ай дар инстаграм ай. Канали инстаграмда бо открытый канал ватсап ай. Бачаҳо, ча, касоне ки нав даромадестай, тақсими сума ин ао 100 сомон мепартомош. Оли 100 сомон нав навай. Оли ҳаракат мекунем ки навхели 1000 сомонӣ партоем, ҳаракат мекунем ба шарт ки мебинем ки ту чӣ хел ҳаракат кардастӣ. Мо мебинем ки чӣ хел эфирда одамо бисёр шудестай. Али ноутбук точка тиҷи гап чап кардестай, сум тақсим кардестай, сумои тенҷ тенҷ тақсим мекунад. Даже моменти шидагие ки ма подписчикома то 2000 сомона додагием, шумо оли хабар надоред. Фаҳмидесен? Сум кор кунед, суми якмоҳа ойлик маоши Тоҷикистон 2000 сомон. Моменти мешава мепартон. Давай, бачаҳо, ҳама каса подписаться кунед, мада лайк пайк монед. Касоне ки бовар намекунад, ганда пушаймон мешавад. Валлоҳ қасам мехӯрам, ина қасам хӯрдам, ганда пушаймон мешавед. Бидроед. Касонеро ки мехоҳад ки шаҳрома қатъи рӯпарӯ шава, як ба як гап зана, мақсад нами эфир пефирда ами чиза ман метонам карда. Ин ами чиза ман метонам, ами дудара қариб меброем, гап мезанем, чақчақ мекунем, касе ки мақсад бихоҳад. Бачаё, ча хит кун? Гапҳои маро шунавидан ҳамашон бировада подписаться кунӣ рафтестам. Лиго ки бача. Медонам ба номи Аллоҳ. Бахт бар ин ҳои бачак хандид ба номи Аллоҳ ака. Валла ма уверен набудам, ами например, нав ягон як соат пеш буд карда будам. Да, да. Ина. Ина диди, бахтиш ханди, диде. Подписчикои мае ки ҳудов як чанд рӯз пеш, як ҳафта пеш виридагӣ набудан, ина идов биридан. Ина идов биридан. Так, родной, номеро чанда? Ина дидим. Ина дидим. Биё ма иси кунам, чӣ хел ма сума роӣ мекунам. Ай родной, ё бибинам. Ина родной. Ина роӣ кард. Ина ҳаст ин бача. Ина роӣ кард. Боз ма чек шароӣ мекунам, бибинед родной. Ман як дафъа эфир мебурам, номероша мезанам. Родной, номерота роӣ кардӣ? Номерота роӣ накардӣ ку? Охе эфир бурам намешава. Гӯш ки родной. Номерота бинависа, эфир набуро, номерота просто бинависам хел. Немиҷа бинависа. WhatsApp да бинавис номерота. Номерои ки Хоҷа эфир бурам, на то WhatsApp дора намешава. Ин ҳамияй номеро, ин ҳамияй. 58 78? Не, 05 20. Не, не, ман нестам. И дига кас тира роӣ када? Мумкин. Э родной. Эй раби хит кун родной, ба худо кадоми фейк роӣ кадесай ки салом ака. Картама роӣ кунам. Дурӯға кадесай, ба худои раби испалична қат мегемиш прямо эфирда. Не. Эй ва. Родной раби ҳамаш чизои тай. Ту роӣ накардӣ амира озӣ? Эй WhatsApp Абдуллоҷон. Телеграм, Инстаграм. Не, гӯш ки ту дар WhatsApp-и ма Абдуллоҷон ози номерота роӣ накардӣ инами? Не, не, ман нестам. Э родной, ту ядо мара рума нигоҳ ки ба худо и раби чӣ кор кардеста? Ма ҳол набуромадам эфир, чӣ хел WhatsApp медурам? Вау, била ба худо и раби ҳар як машин кайку дар Инстаграм. Ба дар WhatsApp-и ман суратам дар главный нест, дигар сурата. Успеть кард? Ба худо родной успеть кард. Ҳол бе кадоми дигаш бу кардеста чи ҳам хеле? Успеть карда? Сурати ира скриншот кард, дар WhatsApp шумо номероша роӣ кард, мега ака номерои дисима роӣ кунам. Набро родной ки ай 100 сомонат ба худо мемонӣ. Ай ба бигам сурати мара ай 100 сомон удалить кунам ай WhatsApp-шон. Охи ман ира дига чиш мегӯм? Намедонам ман чиш мегӯм. Боз бе. Э бача, ту изо намекашӣ ба худо, ай худо наметарсӣ ки ҳамин корро мекунӣ? Настолько ту одами нопоки беинсофӣ ки ризқи як аз дигара мегирӣ, ина ман гуфтесам. Бигӣ э родной. Нигоҳ ки чӣ кор кун, ман туро совет метиҳам. Оз бидро. Унам байни телефона биҷиғ, эфир ту пони намебурой родной. Просто биҷиғ, биҷиғ. Номерои мара 93 380 77 72 бизан. Фаҳмидӣ? Номеро ма бинависам дар инҷода. 93 380 77 72. На родной ма нависам номеро. Накунен хеле ба худу бачаё, ча накунен. У бола эй ризқи як аст, ай бача медонӣ? Ризқи ия ё ки дуздӣ накунен, айб ай айб. Да 93 380 77 72. А эфир набро ки ози. Гап ча 77 чанд? 72. 72. 93 380 77 72. WhatsApp-ам да бинавис. Хоб. Бля, ту нигоҳ кун, настолько одам умный мешавад. Ту агар ин қадар ба ақл бошӣ, мошенникӣ дар зури мебирӣ, ҳамон ақлта истифода барӣ, честно кор кунӣ. Честно кор кунӣ. Хеле накунем ба худо родной, ки неира ман я ҳаёта блог мекунам, ки что идофи дига. Нигоҳ кунем бачаҳо, ча чӣ хел блог мераванд, нигоҳ кунем. Просто нигоҳ кунем, дар нафари мошеннико я ҳаёт блог мераванд. Нигоҳ кунем родной, мо WhatsApp ма. На, на, омаро кардам. Ҳозир родной ман амира я ҳаёта блокш кунам. Паж, ина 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 нигоҳ кунем. Так, родной. Номеро чанда? 58 78. Охириш. Ҳоз бе. Вале наёмадай родной. Я бин. 93, нигоҳ кун номерои мара 93 380 77 72, ина родной номеро ма бин. Ҳоз биё ман хелхам. Ана. Чӣ мегӯяй боиш? Ваҳ ваҳ худои. Чӣ навистесан мада? Ака, ака. Намедонӣ номерои мара ёфтагӣ ку? Так. Родной чанда охирои номер, охири номерат гуфтӣ? Да 41 41 ба номеро 41 41 менависондагӣ будака. Ина ҳаста ёфтамаш, ина мия, 881 92 41 41. Ина мия О, о, ана мия. Тамом бачаҳо, ча оз майда мезгар. Ина мия номеротон 988 88 75 878, дуруст? 888 87 58 78. Амро кадаге. О, родноё бачаҳо, ча накунем мошенникӣ, ба худо ман месанҷам, ман месанҷам, просто ку шармандатон мекунам. Ҳозир просто дерайда, агар ман просто так намемондам уро. Ҳозир бе ман хел мебурам, сумта мепартому, чекта мепартом, тамом. Ҳозир бе. Шаҳром? Ҳола бе ака. Дар куҷои Душанбеӣ? Ховалинг даем, ватанам даем ака. Ховалинг рафтӣ? Ова, ова. Насиб боша ё пага ё рӯзи дига миём. Беҳтарин. Ама хубай дига? Ама соз тенҷ ака, сози хубӣ. Дигона, алон гаштем. Хайр, бурав шава. Гап нест. Вақтои дидам ки яке таҷриба нав хор рафтам, ки қабул кардӣ. Ва вақтои кас сайрам бурам, хем хелиш кам. Ҷи хидмат ки хай тақдир буда даромадӣ, гирифт. Ҳама хеле. Ай созай, дар насиб тақдир чизе боша ҳамо. Шукр. Муса, ман ага ман меғалт, ман се рӯз мехӯрдам шаб. Ки се рӯз мехӯрдӣ? О, ман як саат ман се рӯз мехӯрам. Аз меғалта ака. Бояд соат Родной накашад ака. Муҳаммадҷон хес се ая? О. Тамом оз берад. Чӣ бояд ки се рӯз мекаша? Бояд як рӯз, як рӯзам накаша. Аки бача қисло хелиш хондам нест родной ки бақаҷа. Ин шаҳр да намерасонад. Ва бахо шаҳр дар раҳ мегардӣ, сум айпод сар мекуна, банкрот мебурӣ, ай дар мебурӣ, ай дар медои, гуфти гапа ку банкроти бирад. Ин шаҳрам хеле шидага. Ой, рӯз пага ба 100 сум гап зада намешавад. Бачаё, ча бибин? Тамом сурат Бачаё, омад ча ака. бибин? Чек шума. Омад ака? О, гап нест ака. Бачаё, ча гӯш ки нисбат ба ма ами Али ноутбук тиҷи чӣ гуфтанӣ ака? Гап нест ака, миннатдор 100% роста. Так, Бачаҳо, ча подписчикои ма, подписчикои Шаҳрумак, кадоме ки ай май Шаҳрумак да подписаться кунед, кадоме ки ай Шаҳрумак ай ма да подписаться кунед. Ами эфир ки сар шид, хо Шаҳрумак боша набоша, хо ма бошум набошум, ҳама вақт бидурен гапи чап кунем. Охирон шанс бидурен подписаться кунед. Победителя выбирать ки, додарҷон. Давай, бачаҳо, ча. Додарҷон, саломат бошӣ, насибат кунад барои иштирокат, Худованд нигаҳбонат бошад. Давай. Гап нест, Алло нигаҳбон. Ана аки подписаться кунед, сар мекунам, мебинам сум чӣ хел гузашт. Шумо наход як бачаи капа калона хиёли мошенник кунед. Мошеннико, ами одаме ки мара мошенник мегӯянд, одаме ки мақсад ҳамин мегӯянд мошенникай, бовар накунед, ӯ одам худаш мошенника. И мошеннико як хел подписчико. Нигоҳ кунед, ина доказательство. Настолько одам умный мешава ки успеть кард сурати нами додаракамон. Фаҳмидӣ? Нигоҳ кунед, ина, ина. Чӣ хел мора мошенник мегӯед? Фаҳмидӣ? Куҷо шида гули? Куҷо ши? А, ина буд, ина буд. Озбе мора блок да сар додам ки. Ина ҳаст. Суратшамон скриншот кард, суратшамон, номерош. Нигоҳ ки иҷа Абдуллоҷон. Мега картама роӣ кунам. Вале бе куҷо ши? Картама роӣ кунам мега. Фаҳмидеста? Настолько одам бояд нахели худотарс боша ки нахели мошенникӣ кунам. Ман ами қадар кор мекунам, нисбат ба ягон кас мошенникӣ намекунам. Суми ҳалоли худма мегирам, байни подписчико тақсим мекунам. Ози дару замонам хеле ака. Вах, бача, ба худо додар ку ҳам хеле фиреб мекунам ку. Не ки мара чанд қай фиреб кунӣ, ман ҳам қадар ба қувват мешавам, дига ку хеле айбарам ку паша намезгара. Хел мимам, зирам хел меқапушам, хел мекшу. Давай, бача, ходура. Выбирать ки охирон шад, бача, выбирать ки, давай. Охирон шанс, бидурен али ноутбук точка tg ра лайк шапа кунед, пага ма ҳаракат мекунам, ай лайки, комментария, ису усу гап чап Шаҳрумак қати мумкин ки бо связь забуром пага, мумкин бо эфир кунем. Мебинем, агар қувватмон бирасад. Давай, бачаё, ча интихобш ки ина додарака интихоб кардази ва филм ки сеи сум мешавад. Она гап зака. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, неми додарак хуб меистай ба фикр. Айно тима хона кнох яка. Чӯ кане ака? Бачаё, ча, давай интихоб ки. Сумта, шанста, шанс. Подписка каги ака дар сайти Ali Shift Notebook нуқта TJ. О. Ходура ям. Ба худо мекунам ки сума бибуранани. Биё, додарҷон, бибур. Подсказкаш битум камтарак, камтарак подсказкаш битум. Давай, додарҷон, ман подсказка метам. Так, нигоҳ кун. На чорай, на чорай, на ягай. Подсказка. А як, ду, се, чор, панҷ. А як, ду, се, чор, панҷ максимум ай, на чорай, на ягай. Д. Рақам мегирад. Д. Чӣ гуфтаста? Д мега, чӣ мега? Чанд? О, Д, Д. Родной. Родной. Ай, бля. Бачаҳо, ча бидурем ки доказательствош қати сума партофтестем. Бидурем подписаться кунем ки подписаться кардаги набошем, лайк шапа кардаги набошем ку нестем бозида. Давай, родной, бибро, доб доб наистанги. Бачаи ча, насиба да боша мегири иншаалло. Давай. Добавить ки, родной, охирон ша. Бала, оча дорого, и хеле гуфти гапо ку ва модарам бо подсказкаш بدиём. На самом деле. Салом алейкум, духтара. Алейкум салом, сода хубе. Бача, бахшиш, родной, ки гуфтам гӯшвор дора. Ба худо хиёлам гӯшвор дора. Ту чӣ? Не, наушники. О, бахшиш, родной. Ман нофаҳмида гуфтам, бахшиш, родной. Хай, аки эфирои мо кам-кам хеле интересный мешавад. Ва ягон хато, ягон ису усу прикол. Короче, родной. Короче, родной, али ноутбук.tg разыгратҳои мощный то 1000, 2000 сомона подписчикои ма айма соҳиби сум шудагия. Ту хабардор ҳастӣ? О, ака, ҳамаи шартҳоро кагиям. Гӯш ки родной, ту ай тарафи подписчики ман ё ки подписчики Шаҳрома, ки ман медонам ки ай Шаҳрома ки ба филмус кардис. Не, ҳар дитон ака. Ту ҳамин имрӯз мада подписаться кардӣ, ҳеҷ гап надорад. Ту короче ҳамин рӯз хабардор шудӣ. Подписаться кардӣ будам. Не, барвақт кардӣ. Ҳо, ака. Не, мақсад таки рами ҳозир любой подписчик подписаться кардагӣ боша, лайк мондагӣ боша, бозида куша, просто честно бугу, да. Ҳамин рӯз подписаться кардӣ, ягон ҷои чӣ нест, родной ту. Не, ака, валлоҳ подписаться кардӣ будам. Не, ки коша имрӯз монда. Хоб, бачаё, ча? Давай хай угадать ки, родной. Гӯш ки, ту да подсказка метавонӣ. Так, на панҷай, на дуай. Давай, родной. Панҷ дира нагӯ. А як, ду, се, чор, панҷ сар мешавад, на панҷай, на дуай. На, ман шуморо ёрдам додисам, ки тезтар ҳамин сума. Срочно подписаться кунед мада, ки мара гум мекунем, родной, ози як минут. Ман вақте мебурам ку, мара просто гум мекунем. Родной, ту мада подписаться ки, ки мара биёвам баъд. Шаҳромад, хорошо? Биё. Рақами чор, ака. Родной. Родной. Фаллоҳи Аллоҳ, очай ман ин ҳамин гапа гуфт. Очай ман рақами чор гуфт, ки таом таом рақами чор родной. Як родной, я телефона наметишо, ки добавить кунӣ. Ихеле тамошо кун, ҳамун рақам чор мебарам. Чун биё шаҳр мегӯем, гуфт биё шаҳр. На, гӯш ма, просто намедонам ки рақам чор. Гӯш ки, родной, иҷада ҳар як мошенникае ки ҳозир рӯшаку ранг ту маска мекаша барои 100 сомон, фаҳмидӣ? Сумта мегира ҳозир, родной. Короче, родной, сума бариди, срочно. Дар ватсапи ман номерота ҳозир роӣ ки, фаҳмидисай, родной? 93 380 77 72. Нигоҳ ки, родной, ҳозир ман хел мекунам, ки ту номерои маро бинӣ. Куҷо шумо мебинед? Сбербанк, ака, картаи ман метавонӣ партофта? Короче, родной, ту диси надорӣ, диси бугӣ? Диси дорам, очам, ҳозир номероша менависам. Оҳо, родной, роӣ ки мешавад, тамом, бачаё, ча? Оля эфир набро, то сумта напартом. Так, ҳама каса али ноутбук точка tg да подписаться мекунем. Ҳама каса. Хоб. Инаи родной, яка Шаҳрома ка дидӣ, ба ин қадар азоб кашидагиёш омад уда, як падаркаи мошини мекунам меояд. Як падаркаи мошини мекунам. Барои чӣ? Барои ки дастгирӣ кард, гапш надорам, эфир мақсад мада ганда маъқул шуд. Родной, Шаҳрома, туда чӣ хел ҳами эфир гузашт беғарзай дигар эфиро? Акай намедами ахир заку ма хует кардам, ака. Да, родной, ё бачаё, ча. Хоб, бачаё, ча, ҳеҷ вақт ноумед нашем. Апо, хуварако, духтарако, ако, ҳеҷ вақт ноумед нашем. Ин эфири ма бисо меравад. Ин эфири ма то вақте ки ман дар ҳамин дунё вуҷуд дорам ку, то на хеле нарезм нашканам ку, ман эфир мекунам, шумо да сум тақсим мекунам. Ай тарафи шумо фақат подписаться кардан. Нигоҳ кунем, подписаться кунем, ки мара гум мекунем, баъд мегӯем, аму али ноутбук тиҷи буд, чӣ хеле буд, як гала на хеле фейк пейк мебурад, дурӯғтон мекунам, фаҳмидӣ? Баъд номи моро бад мекунам. Ба худо ҳар як мошенникай ку, на хеле просто ку ма на хеле хит накунам, тез хитсн мекунада, на хеле доверия накунам, барои ки мара се-чор бор дурӯғ кардагиян, ма 100 сомонӣ ва ис ус қариб компютер ма додагӣ мерафтан қариб. Родной, навистӣ? Номером 93 380 77 72. Ама чор таб оли диалог 80 77 72 на родной. Биё нами комментария да закреплять ки Шаҳром, родной. Шаҳром Америка. Ой, на аста ина. 93 380 77 72. Мо сағирои нахели бехоем, энергетичнем, пацанакои нахели энергия дорем, фаҳмидиста? Инаи родной як фай камтара. Э бача, ав шидак ина. Бачаё, ча, касоне ки мехоҳад ки ноутбук бихара, компютер бихара, мо душанбе даем, суроғаи мо Забон уже гапа намегирад. Суроғҳои мо, короче, адреси мо бигем, адреси мо торговый центр Садбарг, ҳафтум кабинет. Ҳафтум кабинет, бачаҳо, ча ако, додарако, ҳаммата мақсад гап надорум барои дастгиритон. Подписаться кунем инстаграми мада, ки гум мекунем, просто гум мекунем. Медонед, ма ба чӣ қадар машаққат, ба чӣ қадар сум, мақсад расход чизо ма то иҷора омадестам. Та куи родной ки боша, он боша. Иними родной ба филм. Родной номерои худ чандай российский ай ози? Российский ай номеро? Ҳозир бе ина бидрояв ба филм номеро икадисай барои шаромати ҳамон. Ҳозир бе 45 83 номерота? Номерои карта. 45 83 45 83 номерои душанбести ака. Тамом, родной, озина як момент. Як момент, ма копияш мекунам, неҷа худам да выставить мекунам. Чтобы хатогӣ нашавад, роиш мекунам, родной. Арон додари бу чақчақ кушкан. Ба номи Аллоҳ хол дорам, чишмо мирғак рафтесан, родной. Диди добавить бачаи оча рақами гуфтаги оча ма оре гирифти рақами чора на 100 сум кор кардӣ. Агар 100 сум дар даст ман гуфти гапо ман се рӯза бетиш мекунам, родной. О, я дофи дига дам кардем, фирм ро. Ягон бор дига сум кор кардӣ будӣ? Не, родной. Нигоҳ кун. Нигоҳ кун, родной. Омада. Бача, оча, охирон сухан табикун, ма дар шаҳромад ба чӣ мнение дорӣ? Баъд биброму шаҳромад тати хайрхуш кунем. Ака, раҳмати калон омад. Дарим 100% рост ҳар мозӣ бидроям подписаться кунам, хай. Тамом, родной. Гап нест, родной. Боше. Гайсакои ма, бачаҳои оча, гапа чап кардесем мо қад шаҳромад. Гапи хабар бачаи. О, гапи хабар нами додара қати бидроем подписаться кунем, оли бо ма қати эфир медром. Ноумед нашин, мирмтона мешава оста оста ма шумо да фурметум, родной. Оста оста мехед мекунам ки аксарият бисёр мақсад ай тарафи ма фоида бия, фоидаи шумо ай чи ай фақат видеои мара поделиться кунен, бидроен лайк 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 монен, оли ай байни видеом бо разыграть мекунам, бидроен ватсапи мара номерома медонен, одаме ки номер мемона, ӯ одами ҳеҷ вақт мошенник намешава, аюто набурен. Гап заду даҷуд. Рост мегам. Бародаро, чӣ таре ки медонен, амо гуфтагимона ваъдаи дода будем ба мардум, ваъдамона кардем, буд кардем. Бачаҳо, ча зиндаву сарбаланд бошед, таваккалтон ба Худо то рӯзи 28-ма, ду рӯз паси дига. Иншалло, додарҷоно, Ака, зинда бошӣ, ака, таваккалат ба Худо, ака. Додарҷоно, шабои хуш, ту биё, иншалло ман тура розӣ мекунам. Гап нест, гап нест. Додарҷон, бемеҳр наша, биё, иншалло 100% розит мекунам. Бачаҳо, ча ина гизаш ҳамаш рафтак. Ҳози бачаё ча чиста номерои хита роӣ ки ма тида 100 сум дига бо партом. 100 сум. Кадм роӣ ака? Давай ҳози ватсап да инстада, инстада як чақчақ мекунем, бо ма тида роӣ кунам. И чиста бо да палитени тида барои розигӣ дидед бачаё ча. Давай. Тамом, тамом. Зинда бошӣ, таваккал ба Худо, ака Ялши. Подписаться кунед на охирон шанс ки намеёвенем дига, ма галочка дорам. Давай бачаё. Бародаро, чанд қадаре метавонанд то рӯзи 28-ум ҳами акара лайк монанд, подписаться кунед, доб кунад, гуфти гуфти гапо ки худам. Ман худам добавитон мекунам, гап хабартон мекунам. Давай бачаё, давай. Зинда бошед.